Созмони Милали Муттаҳид расман эълон гардад. Генеральная Ассамблея приступает к принятию решения по проекту резолюции А/78/Л-56 «Всемирный день футбола». Могу ли я считать, что Ассамблея желает принять проект резолюции А/78/Л-56? Решение принимается. Мо аз қабул гардидани пешниҳодамон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид тавассути қатъномаи махсус эълон доштани Рӯзи ҷаҳонии футбол ва дастовардҳои варзишгарони тоҷик дар бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 ифтихор мекунем. Шом ба хайр, бинандагони гиромӣ, ҳаводорони барномаҳои шабакаи телевизионии Варзиш. Рӯзи ҷаҳонии футбол ва тантанаҳои он дар сартосари дунё ва дар тамоми манотиқи Тоҷикистон идома дорад. Барномаи ҷашнии мо ҳамин лаҳзаҳо аз студияи марказии телевизиони Варзиш пешниҳоди шумо мешавад ва мо аз сеюмин солгарди Рӯзи ҷаҳонии футбол дар сатҳи бисёр ҳам баланду шоиста истиқбол мегирем. Good evening, dear viewers. You are watching a special live broadcast dedicated to the World Football Day. Today, together with the global community, Tajikistan celebrates this remarkable occasion, a celebration that unites millions of people, millions of boys around this game. Throughout the evening, we will show you reports from different regions of the country, festival football events, and also greetings from international guests, and of course, the atmosphere of celebration this day in our country. Бале, воқеан ҳам мо дар нашри мустақими барномаи ҷашнии худ ба тамоми манотиқи кишвар рӯ меорем, сар карда аз шаҳрҳои кӯчаку хурд то ба, албатта, шаҳрҳои бузургтарини кишварамон, макони асосии баргузории чорабиниҳои гуногун ва махсусан ду шаҳри бузургтарини кишварамон, пойтахт шаҳри Душанбе, ки макони асосии баргузориҳо эътироф шудааст ва барномаи рангини фарҳангӣ расо соати 19 бо вақти Душанбе оғоз мешавад. Илова бар ин, ҳамин лаҳзаҳо охирин омодагиҳо дар шаҳри Хуҷанди бостонӣ ҳам ҷараён доранд ва ҳатман мо дар рафти барнома тавассути пайваст шудан бо ҳамкасбони худ барои шумо аз ҷараёни ин чорабинии бошукӯҳ аз шаҳри Хуҷанд, маркази маъмурии вилояти Суғд, маълумоти бештар хоҳем дод. Албатта, сужаву гузоришҳои дигари мо низ аз сартосари дунё, сар карда аз қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид, ки яке аз маконҳои асосии баргузории чорабинии ҷашнӣ дар арафаи 25 май буд, гузоришҳо таҳия кардаем, ки онҳоро пешниҳоди шумо хоҳем кард. Okay, let's watch it. Бале, хуб, дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, ҳамон тавре ба якояки шумо маълум аст, дар давоми рӯзҳои 19 то 25 май ҳафтаи ҷаҳонии рӯзи футбол дар Тоҷикистон баргузор шуд ва як қатор чорабиниҳои муҳим дар тамоми кишвари азизамон сурат гирифтанд. Ҷои эътироф аст, ки пешниҳоди фарзанди фарзонаи миллат, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Ассотсиатсияи футболи кишварҳои Осиёи Марказӣ ва ҳамчунин президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар соли 2024 ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод карданд, то 25 май ҳамчун Рӯзи умумиҷаҳонии футбол эътироф карда шавад. Ва Созмони Милали Муттаҳид, бонуфузтарин созмони ҷаҳонӣ, пешниҳоди фарзанди фарзонаи миллатро пазируфт. Дар қатори он пешниҳодҳои дигаре, ки қаблан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои маҳбуби миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба обу иқлим доштанд, боз як пешниҳоди дигари Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамовозӣ пайдо карду акнун аз ин баъд 25 май ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол дар тамоми дунё таҷлил мешавад. Okay, I'm fully agree with you, my colleagues, and also I want to say some word about this day. Today, as said my colleague, World Football Day is celebrating annually following the initiative of our country and with the support of the international community. The historic United Nations General Assembly resolution was adopted thanks to the initiative of the President of the Central Asian Football Association and the Football Federation of Tajikistan, respected Rustami Emomali. Бале, воқеан ҳам маҳз ҳамин гуна пешниҳодҳо ва дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф шудани он боис бар он мегардад, то мову шумо бори дигар он хуб пешравиҳое, ки дар кишвари азизамон аст, тавассути эътирофи чунин санаҳо дар сартосари дунё боз ҳам муаррифӣ бештар карда бошем. Дӯстони гиромӣ ва ҳозирини арҷманд, тавре мо болотар ишора кардем, дар умум барномаи ҷашнии мо бо фарогирии муҳимтарин рӯйдодҳои як ҳафтаи охири чорабиниҳои Рӯзи ҷаҳонии футбол аз сартосари кишвар пешниҳоди шумо мешавад. Ва ҳоло, қабл аз оне ки мо роҷеъ ба тантанаҳои ҷашнӣ дар кишварамон ҳарф занем, мехостем ба он санаи бисёр муҳим ва рӯйдоди таърихие, ки боз ҳам дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид аз Рӯзи умумиҷаҳонии футбол истиқбол гирифтанд, таваҷҷӯҳ кунем. Сюжеи ҳамкории мо Парвина Ашурзода роҷеъ ба таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид омода шудааст ва баъд аз чанд лаҳза пешниҳоди шумо мешавад. Okay. Today, World Football Day brings together countries, cultures, peoples from all around the globe. Special events dedicated to this celebration were also held. Почему не Моҳи майи соли 2024 Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатъномаеро қабул кард, ки мутобиқи он 25 май ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол эълон гардид. Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ташаббускорони асосии пешниҳоди ин қатънома буда, он аз ҷониби аксари кишварҳои ҷаҳон дастгирӣ ёфт. Президенти Федератсияи байналмилалии футбол Ҷани Инфантино зимни суханронӣ дар чорабинӣ гуфт: «Паёми ман имрӯз хеле содда аст. Футбол ин хушбахтӣ, умед ва ваҳдат мебошад». Ба гуфтаи ӯ, футбол ҷаҳонро муттаҳид мекунад ва бояд мардумро дар фазои хушбахтӣ, шодӣ, дӯстӣ ба ҳам оварад. «Бигзор Ҷоми ҷаҳоне, ки баъди чанд ҳафта оғоз мешавад, лаҳзаи ваҳдат, хушбахтӣ ва умед ба оянда бошад», афзуд президенти ФИФА. Ҳайати Тоҷикистонро дар ин нишасти муҳим намояндаи доимии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди Созмони Милали Муттаҳид Ҷонибек Ҳикмат роҳбарӣ намуда, аз минбари баланд оид ба пешрафт ва рушди футболи тоҷик ибрози назар кард. Тоҷикистон ифтихор дорад, ки дар коштани ин тухми ҳамгироӣ саҳмгузор аст. Аз кӯҳҳои Помир то шаҳри Душанбе мо ҳамеша як ҳақиқати оддиро медонем: футбол на тарҷумон мехоҳад, на шиноснома ва на иҷозат. Ин танҳо ҷашни як навъи варзиш нест, ин забони муштараке мебошад, ки ҳамаи кишварҳои ин толор барои сулҳ, рушд, тавонмандсозии занону духтарон ва ҳамкории фаромарзӣ ба он розӣ шуданд. Дар Тоҷикистон, ки беш аз 60 фоизи аҳолиаш ҷавононанд, футбол танҳо вақтгузаронӣ нест, он як стратегияи миллӣ мебошад. Таҳти роҳбарии президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ ва Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар сартосари кишвар зиёда аз 5000 майдончаи муосири футбол бунёд гардиданд, дастаҳои занона таъсис ёфтанд, мактаби доварони ҷавон кушода шуд ва фаъолияти Федератсияи футболи Тоҷикистон таҷдиди сохтор гардид. Имрӯз футбол дар Тоҷикистон ҳаммаънои эҳтиром, субот, ҳамгироӣ ва сулҳ аст. Of which the same can be said. Happy World Football Day. Thank you. Thank you very much, Ambassador. Пас аз анҷоми чорабинӣ, ки нақши футболро дар таҳкими сулҳ, рушди ҷавонон, фарогирии иҷтимоӣ ва тарғиби арзишҳои Оинномаи Созмони Милали Муттаҳид ва Барномаи рушди устувор то соли 2030 таъкид кард, дар саҳни қароргоҳи созмон мусобиқаи футболи хурд баргузор гардид. Пас аз он дар як фазои самимӣ Ҷани Инфантино либоси варзишии худро бо либоси тими миллии футболи Тоҷикистон иваз намуда, ба ин васила самимият ва муҳаббати худро нисбат ба мухлисон ва алоқамандони футболи тоҷик иброз кард. World Football Day together brings all of the people from all the countries, from all around the globe. Special events dedicated to this celebration were also, as you see, at the United Nations headquarters with the participation of world football vectors and representatives of various countries. Бале, футбол яке аз риштаҳои варзише аст, ки тамоми сокинони сайёраро ба ҳам муттаҳид мекунад, ва ҷои эътироф аст, ки дар таърихи қатъномаҳои махсусе, ки вобаста ба варзиш Созмони Милали Муттаҳид то кунун аз соли 1945, аз давраи таъсисёбии худ, қабул кардааст, ҷои эътироф аст, ки танҳо роҷеъ ба ду риштаи варзиш, яке шоҳмот ва дигаре футбол, қатъномаҳо қабул гардидааст. Ва эътироф кардан лозим аст, ки маҳз бо ташаббуси Тоҷикистон Рӯзи умумиҷаҳонии футбол дар сартосари дунё расман эълон карда шуд. Дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, дар студия имрӯз моро як қатор меҳмонон ҳамроҳӣ хоҳанд кард дар рафти барномаи мустақимамон. Ва ҳамин лаҳзаҳо меҳмони аввалине, ки барои табрики мову шумо ташриф оварданд, ба шумо муаррифӣ мекунам: Давлат Суфизода, сардори Раёсати рушди варзиши касбӣ ва кор бо ташкилотҳои варзишии дастгоҳи марказии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз дар студия моро ҳамроҳӣ мекунанд. Сараввал шуморо хушомадед мегӯем. Ва тавре маълум аст, дар давоми як ҳафтаи охир, аз 19 май сар карда то ба 25 май, баргузории чандин фестивалҳо, чорабиниҳои гуногуни варзишӣ дар сартосари кишварамон маълум шуда буд. Ва мехостем шумо роҷеъ ба баргузории ин чорабиниҳо ва ҳамчунин рӯйдодҳои дигаре, ки давоми як ҳафтаи охир дар кишварамон ба нақша гирифта шуда буданд, маълумоти бештар диҳед. Ташаккури зиёд. Қаблан мехостам ҳамаи бинандагонро ба муносибати Рӯзи ҷаҳонии футбол, ки имрӯз дар саросари дунё, аз ҷумла дар Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳо ба ифтихори ин санаи бузург тантана доранд, табрику таҳният гуфта, барои ҳамаи во саломатӣ таманно дорам. Хуб, воқеан, чӣ хеле ки ҳамагон медонанд, бо ташаббуси бевоситаи раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ, дар Созмони Милали Муттаҳид бо пешниҳоди муҳтарам раиси шаҳри Душанбе дар Созмони Милали Муттаҳид рӯзи 25 май ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол, яъне ки қабул гардид, ки ҳамасола минбаъд рӯзи 25 май дар саросари дунё ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол таҷлил мегардад. Ва имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шурӯъ аз аввали моҳи май ин ҷониб дар саросари кишвар чорабиниҳо ба ифтихори ин санаи муборак тантана доранд. Ва боварӣ комил дорем, ки дар минбаъда низ ин чорабиниҳо, яъне ки зиёд гардида ва нуфузи футболи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ аз ин ҳам боло хоҳад рафт. Ташаккур. Okay, for my colleague, I want to say some words that our guest, I agree fully with him because during our program we will show to our viewers how celebrate this day today in from different regions in our country, and also we didn't miss any one of them, so be sure we will show all of them. Бале, ҳатман мо навори таҷлил аз Рӯзи ҷаҳонии футболро аз сартосари кишвар, аз шаҳрҳои бузург то ба деҳоти кӯчактарин, пешниҳоди шумо хоҳем кард. Вале ҳамин ҷо мехостам як саволи дигар дода бошам ба меҳмоне, ки имрӯз дар барнома ҳамроҳ дорем. Хуб, мехостам аз шумо пурсида бошам, ки Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол кадом нақша, чорабиниҳо дошт ва чӣ гуна онҳо сипарӣ шуданд? Хуб, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, шурӯъ аз аввали моҳи май ин ҷониб Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон як нақшаи мукаммалеро таҳия намуданд, ки имрӯз дар асоси нақшаи болозикр як қатор чорабиниҳои мақсадноки бевосита барои рушду нумӯи ин риштаи варзиш мусоидат менамояд баргузор гардид, ки чӣ хеле ки шумо шоҳид ҳастед, шоҳид будед, санаи 23 майи соли равон дар дили Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, як фестивали бисёр ҳам бонуфуз баргузор гардид, ки шумораи зиёди меҳмонон, умуман сокинони мамлакат дар онҷо ташриф оварданд, ки ин ҳам аз шаҳодат аз истиқболи бисёр сатҳи баланди Рӯзи ҷаҳонии футболро дар Тоҷикистон, яъне ки бозгӯ мебошад. Хуб, ҳамзамон дар вилоятҳои, шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ чорабиниҳо ба ифтихори ин санаи муборак баргузор гардида истодаанд, ки шоми имрӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе як чорабинии бисёр ҳам сатҳи баланд ба нақша гирифта шудааст, ки боварӣ комил дорам, ки дар ин чорабинӣ шумораи зиёди сокинон, умуман варзишгарон, сокинон, умуман наврасону ҷавонон ҷалб мегарданд ва аз ин чорабинӣ як хотироти нек аз Рӯзи ҷаҳонии футбол хоҳанд гирифт. Бале. Okay, also I want to say, Parviz, that our guest said right. I agree with him because today, about 1 hour maybe, we will connect with our colleagues. They are already in the stadium of our capital, and we have opportunity to speak with them, and also he will say about the how celebration this day in our country, in our city, and also we can see the atmosphere of this day. Бале, хуб, ҳатман баъд аз чанд лаҳза, чун наздиктар мешавем ба лаҳзаҳои асосии оғози чорабинии мукаммале, ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шудааст, мо наворҳои ҷолибтаринро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ пешниҳоди шумо хоҳем кард. Ва ҳамзамон бо ин ҷои эътироф аст, ки тавре болотар меҳмонамон қайд карданд, дар сартосари кишвар воқеан ҳам аз ин ҷашн ба таври шоиста истиқбол гирифтанд. Агар мо ба маълумотҳои оморӣ ҳам таваҷҷӯҳ кунем, бубинед, дар соли аввал, дар соли 2024, нисбатан шумораи кӯдакону наврасоне, ки иштирок мекарданд дар ин фестивалҳо, кам буданд. Соли гузашта боз ҳам зиёд шуд ва имсол, аз рӯи маълумотҳои охирин, тавре мо медонем, боз ҳам шумораи бениҳоят бештари, хуб, кӯдакону наврасон дар чорабиниҳо иштирок мекунанд ва ин пеш аз ҳама аз маҳбубияти бештар пайдо кардани ҳамин ҷашн байни кӯдакону наврасон барои мо шумо дарак медиҳад. Бале, албатта, имрӯз бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат ва сиёсати варзишпарварона ва созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳаи варзиш дар мамлакат рушд карда истодааст. Ин аст, ки имрӯз дар мамлакат 129 адад варзишгоҳи бузург, ҳамзамон зиёда аз 8000 майдончаҳои варзишӣ, инчунин 135 адад мактабҳои варзишӣ фаъолият карда истодаанд, ки дар инҳо шумораи зиёди наврасону ҷавонон ҷалб гардиданд, ки ин аз шаҳодат аз истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро, яъне ки дарак медиҳад. Ҳамзамон имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ хеле ки шумо қайд кардед, агар соли 2024 ба омор агар назар кунем, зиёда аз 7650 нафар наврасону ҷавонон дар ин чорабиниҳо ҷалб гардиданд. Имрӯз шумораи ин наврасону ҷавонон ба чорабиниҳои доир гардида ба маротиб зиёд гардид, ки инам бошад таваҷҷӯҳи наврасону ҷавононро ба ин риштаи варзиш, яъне ки бозгӯ мебошад. Албатта, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, инфрасохторе ки имрӯз дар мамлакат фаъолият карда истодаанд, дар инҳо танҳо аз рӯи намуди футбол 731 нафар мураббиёни махсуси футбол ба варзишгарон тамрин карда истодаанд, ки агар шумораи мураббиёнро низ агар ба омор назар кунем, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта, яъне ки 47 адад, 47 нафар мураббӣ зиёд мебошад, ки инам бошад аз таҷлили бошукӯҳи ҳанамин ҷашнҳо, ҳамзамон ҷаҳонӣ гардидани Рӯзи футбол мебошад, ки имрӯз дар баробари наврасон, ҷалби наврасону ҷавонон ба ин риштаи варзиш, ҳамзамон мураббиён низ ба ин риштаи варзиш рӯ оварданд ва барои тарбияи наврасону ҷавонон чӣ кор карда истодаанд, яъне ки машғул мебошанд. Бале. Okay. Parviz, now you can speak because I already spoke two times and now it's your turn. Ташаккур. Воқеан ҳам, тавре аз маълумотҳо ва оморе ки пешниҳод кардам, бубинед, сол ба сол дар даврони соҳибистиқлолӣ чӣ гуна шумораи майдонҳо, толорҳои варзишӣ зиёд шуд, варзишгоҳҳои бузург бунёд шуд ва мову шумо дар арафаи боз як ҷашни дигари бузурги миллии кишварамон, 35-солагии истиқлолияти кишвар қарор дорем. Ва дар арафаи ҳамин ҷашни бузург, тавре медонем, варзишгоҳи бисёр ҳам зебо, варзишгоҳе ки воқеан ҳам дили касро мебарад, дар қалби Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе бунёд шуда истодааст бо ғунҷоиши 30 000 нафар, ки яке аз зеботарин варзишгоҳҳо, ман фикр мекунам, дар қитъаи Осиё ҳам хоҳад буд. Бале, ташаккур мегӯям ба шумо. Ва дӯстони гиромиву бинандагони арҷманд, тавре болотар зикр кардем, дар сартосари кишвар давоми як ҳафтаи охир чорабиниҳои гуногун вобаста ба Рӯзи ҷаҳонии футбол сурат гирифт. Ин лаҳзаҳо мову шумо таваҷҷӯҳ хоҳем кард ба маркази маъмурии вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар, то ин ки аз чорабинии бошкӯҳе ки инҷо баргузор гардид, барои шумо маълумоти бештар дода бошем. Томирис. Okay, now we have an opportunity to watch a special report from our correspondent in the city of Bokhtar. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон Рӯзи ҷаҳонии футбол бо баргузор намудани чорабиниҳои зебои варзишӣ, маҳфилу ҳамоишҳои бошукӯҳ, иштироки ҳазорҳо мухлисону дӯстдорони футбол бо шукӯҳу ҷалоли хоса истиқбол карда мешавад. Ба ин муносибат дар варзишгоҳи Вахш Аренаи шаҳри Бохтар бо иштироки беш аз 200 футболбозони наврасу ҷавон ва зиёда аз 10 000 мухлисони футбол бо шукӯҳу шаҳомати хоса Рӯзи ҷаҳонии футбол таҷлил карда шуд. Тибқи иттилои масъулини соҳа, дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар баробари дигар намудҳои варзиш футбол ҳамчун бозии сермухлис дар ҳоли рушд қарор дорад. Мардуми кишвар дар остонаи ҷашни ифтихории миллат, 35-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон қарор дорад ва дар доираи вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, баробари бунёди иншооти дигари ҷашнӣ, иншооти зиёди варзишӣ низ бунёду мавриди истифода қарор мегирад. Зимни суханронии роҳбарияти вилояти Хатлон ва ноиби Федератсияи футболи Тоҷикистон қайд гардид, ки пазируфта шудани ташаббуси президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо қабули қатъномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид ва эълон гаштани Рӯзи ҷаҳонии футбол боиси рӯҳбаландии ҳаводорону мухлисони ин бозии варзишӣ гардида, дар ҳар як шаҳру ноҳия дастаҳои футбол аз қабл дида бештар ба ин бозӣ пайвастанд. Варзиш, хусусан футбол, дар ҳаёти инсоният аз ҷумлаи беҳтарин роҳҳои солимгардонӣ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим, инчунин василаи муҳимтарини пайванди халқу миллатҳои гуногун ба шумор меравад. Бо назардошти ин, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аввалин бор 10 феврали соли 2024 пешниҳод намуд, ки нақши футбол дар сатҳи ҷаҳон эътироф карда шавад ва дар Созмони Милали Муттаҳид тавассути қабули қатъномаи махсуси Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Рӯзи ҷаҳонии футбол расман эълон гардид. Инак, ин пешниҳоди президенти Федератсияи футболи Тоҷикистонро соли сеюм аст, ки дар сатҳи ҷаҳон Рӯзи ҷаҳонии футбол ҷашн гирифта мешавад. Сокинон ва варзишдӯстони вилояти Хатлон низ бо ҷонибдорӣ аз Рӯзи ҷаҳонии футбол дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо ташкил ва баргузор намудани роҳпаймоӣ ва фестивалу чорабиниҳои варзишӣ, мусобиқаҳои футбол ин рӯзро бо фараҳмандии хос таҷлил гирифтанд. Бояд гуфт, ки дар Рӯзи ҷаҳонии футбол дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтари вилояти Хатлон беш аз 2000 нафар футболбозони наврасу ҷавон ва беш аз 30 000 дӯстдорони футбол дар ин чорабинӣ иштирок намуданд. Сипас аз ҷониби мураббиёни футбол ва дӯстдорони футбол машқҳои дастҷамъӣ ташкил ва гузаронида шуд, ки дар он иштирокдорон бо рӯҳияи баланд ва ифтихор аз Рӯзи ҷаҳонии футбол намуда, саҳми худро дар ин чорабинӣ гузоштанд. Воқеан ҳам, ин риштаи варзиш футбол дар рӯҳияи сулҳ, ҳамфикрӣ, ҳамкории байналхалқӣ, дӯстӣ, таҳаммулпазирӣ нақши калон дорад. Дӯстдорони футбол дар вилояти Хатлон бо ташкил ва баргузор намудани чунин чорабинӣ сатҳи баланд исбот намуданд, ки дар ҳақиқат дӯстдори футбол ҳастанд. Рӯзи ҷаҳонии футбол дар маркази маъмурии вилояти Хатлон дар сатҳи баланди ташкилӣ гузаронида шуд. World Football Day is being celebrated on a great scale across every region of our country. Large football festivals are taking place even in the most remote communities. So now we continue our program, and now we have opportunity to speak with our guest, because my colleague has another question. Бале, Томирис, шумо воқеан ҳам дуруст қайд кардед. Мо зиёд дар мавриди эътироф шудани рӯзи умумии ҷаҳонии футбол ва ҷашн гирифтани он дар сартосари дунё гуфтем, аммо дар мавриди дастовардҳое, ки дар ҳамин байн дар даврони соҳиби истиқлолӣ дар давоми 35 соли охир Тоҷикистони азизи мо дар риштаи футбол дошт, камтар суҳбат кардем. Аз ин хотир мехостам роҷеъ ба ҳамин мавзӯъ мо бештар ҳоло бо меҳмони худ суҳбат кунем ва бубинед, дар ҳамин солҳои охир чӣ қадар дастоварду натиҷаҳои бузург дар соҳаи футбол ба даст оварда шуд, ҳам миёни наврасон, ҳам дастаҳои ҷавонон, ҳам дастаи мунтахаби асосии Тоҷикистон ва албатта дастаи футзали Тоҷикистон, ки бори аввал дар таърихи худ ба чемпионати ҷаҳон баромад. Мехостам аз нигоҳи шумо ҳамчун як корманди касбии ҳамин соҳа ин дастовардҳо ва муваффақиятҳои тимҳои наврасону ҷавонони футболи кишварро матраҳ намуда бошед. Албатта, имрӯз, чӣ хеле ки шумо гуфтед, воқеан варзиши тоҷик ба сатҳи байналмилалӣ аллакай, яъне ки, ворид гардидааст, ки ин аст, ки танҳо варзишгарони то 16-солаи мо пайҳам 2 сол ду маротиба, яъне ки, ғолиби КАФА гардидан. Ҳамзамон варзишгарони то 23-солаи мо низ ғолиби мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ гардиданд. Ҳамзамон варзишгарони то 17-солаи мо низ роҳхат ба Ҷоми ҷаҳона, яъне ки, пайдо карданд, ки ин ҳам бошад, албатта ки, шаҳодат аз ҳамон механизми дурусти корбарии Федератсияи футболи Тоҷикистон, ҳамзамон Кумитаи кор бо ҷавононро, яъне ки, шаҳодат медиҳад. Ҳамзамон мутахассисони сатҳи байналмилалӣ, ки имрӯз ҷалб гардиданд ва воқеан имрӯз ба ҳамун таҷрибаи бисёр бузурги худ тавонистанд, ки дар ҳамун байни ҷавонон, яъне ки, нозикиҳои ҳамун футболро, яъне ки, тамрин дода ва ба дастовардҳои чунин, ки чӣ хеле дар боло қайд кардам, ноил гарданд. Ҳамзамон имрӯз танҳо 18 нафар варзишгарони тоҷик, дастаҳои мунтахаби тоҷик берун аз кишвар дар тимҳои дигари берун аз кишвар, яъне ки, фаъолият карда истодаанд, ки ин ҳам бошад, ифтихори тамоми мардуми тоҷик аст, ки имрӯз тоҷик, яъне ки, дар берун аз кишвар дар тимҳои бисёр бонуфузи байналмилалӣ, яъне ки, фаъолият, машқу тамрин карда истодаанд. Бале, хуб, Томирис, шумо чӣ гуна баҳо медиҳед ан ҳамин комёбию муваффақиятҳои охирро, махсусан ҳамин давоми 2 моҳи охирро агар мо ба эътибор бигирем? Бубинед, дастаи мунтахаби наврасони мо дар мусобиқаи Ҷоми Ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи Марказӣ дар КАФА дигарбора қаҳрамон шуд ва баъдан дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаҳои Тоҷикистон ба чемпионати ҷаҳон баромад, ки ин дар 2 соли охир пайдарҳам ду натиҷаи беҳтарин аст. Ва фикр мекунам, мо қаблан чунин дастовардҳоро камандар кам, гӯем, ноил мешудем, зеро рақобатҳо ҷиддӣ буд, ҳам аз Осиё баромадан мушкил буд. Аммо дар солҳои охир бо рушди футбол мебинем, ки ин комёбиҳо насиби дастаҳои наврасони мо мешавад. Yes, you're fully right, Parviz. I also want to remind about some last achievements of our Tajik teams. First of all, in recent years, Tajikistan youth teams have also made a great progress. For example, the national team to 17 years qualified for the FIFA World Cup four times. Participation in 2023 AFC Asian Cup also became an important success for Tajik youth football. These achievements show that a new generation of talented football players is growing in our country and in recent years is becoming more and more, and it's really a proud, really We proud, our people from our country, it's make us proud. Бале, ҳанӯз дар соли 2007 бори аввал дастаи мунтахаби наврасони мо ба ҷоми ҷаҳонӣ роҳ пайдо карда буд. Он ҷо натиҷа ва дастоварди таърихиро ҳам мо ба қайд гирифта будем. Ҳамон пирӯзии бисёр зебое, ки бо ҳисоби 4-3 муқобили Амрико ба даст омада буд, фикр мекунам, то имрӯз дар хотири бисёриҳо боқӣ мондааст. Баъдан дастаи наврасони мо то даври ҳашякниҳоиам расид ва сипас дар соли 2019, тавре мо дар хотир дорем, таҳти роҳбарии Зайниддин Раҳимов дастаи мунтахаби наврасони мо дар ҷоми Осиё байни наврасони то 16 сола дуюм шуданд, сипас ба чемпионати ҷаҳон баромаданд ва дар 2 соли охир пайдарҳам, солҳои 2025 26, футболбозони навраси то 17 солаҳои мо ба чемпионати ҷаҳон роҳхати худро ба даст оварданд. Дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, дар идомаи барнома ҳоло мо табрикоте, ки аз сӯи сафирони хориҷӣ вобаста ба таҷлили рӯзи умумиҷаҳонии футбол хуб пешниҳоди мо шумо шудааст ва сокинони кишварро табрик кардан, барои шумо пешниҳод хоҳем кард. Ин лаҳзаҳо омода сафири табрикоти сафири Иттиҳоди Аврупо Радослав Дарский ва ҳамчунин сафири Ҷумҳурии Мардумии Чин Го Чит Зян. Okay. On the eve of World Football Day, representatives of the diplomatic corps from foreign countries extended their congratulations to the people of our country and football fans every now. And now we invite you to watch congratulatory messages from foreign ambassadors. Dear friends, dear young people of Tajikistan, I'm honored. Ифтихор дорам, ки имрӯзро бо шумо ҷашн мегирам. Футбол бештар аз як варзиш аст, он мардумро бо ҳам меорад. Он кори дастаҷамъона, интизом, эҳтиром ва ҷасоратро меомӯзонад. Он орзуҳоро илҳом мебахшад, дӯстиро таҳким мекунад ва ба ҳар як ҷавон имкон медиҳад, ки истеъдоди худро нишон диҳад. Дар Тоҷикистон футбол нерӯи махсус дорад. Дар кӯчаҳо, мактабҳо, деҳот ва шаҳрҳо ҷавонон ба шавқ, умед ва иродаи қавӣ бозӣ мекунанд. Футбол танҳо дар бораи задани гол нест, балки дар бораи эҷоди эътимод, ваҳдат ва имкониятҳост. Иттиҳоди Аврупо ба қудрати варзиш барои ҷавонон эътимоди қавӣ дорад. Дар саросари Аврупо футбол ва дигар намудҳои варзиш ҷомеаҳоро муттаҳид мегардонад ва ҷомеаҳои солимтар, қавитар ва фарогиртарро ба вуҷуд меорад. Мо хеле шодем, ки имсол якҷоя бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе фестивали футболро дар Душанбе дастгирӣ менамоем ва нақши футболро дар таҳкими сулҳ, рушд ва тавонмандсозии ҷавонон таъкид мекунем. Ба ҷавонони тоҷик мегӯям: футбол бозӣ кунед, орзу кунед ва ба худ бовар кунед. Футбол аз они шумост. Он ба ҳар забон сухан мегӯяд ва аз ҳар марз мегузарад. Дар ин рӯзи ҷаҳонии футбол биёед шодии бозӣ, қудрати кори дастаҷамъона ва ояндаи дурахшони насли ҷавони Тоҷикистонро ҷашн гирем. Тоҷикистон ба пеш! 在5月25日世界足球日到来之际， Ба муносибати рӯзи ҷаҳонии футбол, ки ҳамасола 25 май таҷлил мегардад, аз номи сафорати Ҷумҳурии Мардумии Чин дар Тоҷикистон ҳамаи онҳоеро, ки барои рушди футбол дар Тоҷикистон ва тақвияти дӯстии Тоҷикистону Чин саҳм мегузоранд, самимона табрик мегӯям. Тавре маълум, аз соли 2025 Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид пешниҳоди раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалиро ҷонибдорӣ намуда, 25 майро рӯзи ҷаҳонии футбол эълон кард. Қабули ин қатънома яке аз дастовардҳои муҳими дипломатияи варзишии Тоҷикистон ба шумор меравад. Чин ва Тоҷикистон кишварҳои ҳамсоя ва дӯст мебошанд, ки муносибатҳои некутаърихии онҳо решаҳои амиқ доранд. Имрӯз муносибатҳои дӯстонаи ду кишвар дар беҳтарин марҳилаи таърихии худ қарор доранд ва ҳамкорӣ дар бахши варзиш яке аз самтҳои муҳими робитаҳои гуманитарии Тоҷикистону Чин мебошад. Футбол пули дӯстӣ миёни халқҳост, ки сарҳадҳоро убур карда, дилҳои мардумони кишварҳои гуногунро ба ҳам мепайвандад. Аз ҳамин рӯ ду кишвари мо дар соҳаи варзиш, бахусус футбол, ҳамкориҳои фаъол ва густарда доранд. Чанде пеш футболбозони Тоҷикистону Чин дар мусобиқаҳо ва чорабиниҳои гуногуни байналмилалӣ бо ҳам рақобат ва мубодилаи таҷриба доштанд. Ба наздикӣ Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сафари давлатӣ ба Ҷумҳурии Мардумии Чин ташриф оварданд. Раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин Си Ҷинпин ва Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон созишнома дар бораи дӯстии абадӣ ва ҳамкории байни Тоҷикистону Чин, инчунин изҳороти муштарак оид ба таҳкими минбаъдаи шарикии ҳамаҷонибаи стратегии ду кишварро дар давраи нав ба имзо расониданд. Ин санадҳо барои рушди минбаъдаи муносибатҳои дуҷониба ва густариши ҳамкорӣ дар тамоми соҳаҳо заминаи устувор фароҳам оварданд. Ман итминон дорам, ки дар чунин шароит ҳамкориҳои Тоҷикистону Чин дар бахши варзиш боз ҳам тавсеа ёфта, тақвият мешаванд. Ҳамчунин бовар дорам, ки футболбозони ду кишвар дар мусобиқаҳои байналмилалии оянда ба натиҷаҳои назаррас ноил мегарданд. Бо истифода аз фурсат бори дигар ҳамаи дӯстдорони футболро ба муносибати Рӯзи ҷаҳонии футбол самимона табрик мегӯям ва барояшон комёбиҳои нав орзу менамоям. 我再次向广大的足球爱好者致以祝贺。 Okay, dear viewers, we continue our special live broadcast, which is dedicated to the World Football Day. And now we can, the last opportunity to speak with our guests. We have some additional questions because after one time he will go. Бале, хуб, мо хеле зиёд дар мавриди худи футбол ва натиҷаву дастовардҳои таърихие, ки дар солҳои охир дар футбол ба даст оварданд дастаҳои наврасону ҷавонони кишвар, бо меҳмон суҳбат кардем. Акнун мехостем дар маҷмӯъ дар бораи худи варзиш ҳам гуфта бошем, чунки агар мо ба саҳифаҳои риштаҳои дигари варзиши Тоҷикистон таваҷҷӯҳ кунем, дар даврони соҳибистиқлолӣ, махсусан анамин як даҳсолаи охир, натиҷаву дастовардҳои бузург буданд, сар карда аз ҳамон медали тиллои Дилшод Назаров дар Олимпиадаи соли 2016 то он муваффақияту комёбиҳое, ки дар Олимпиадаи Париж дар соли 2024 ба даст омаданд. Бале, барои умуман миллати тоҷик соли 2024 бисёр ҳам як соли пурбарор буд, ки дар он сол тавонистанд варзишгарони меҳан, яъне ки таърихсозӣ кунанд дар Олимпиадаи Париж 2024, ки се медали ин бонуфузи чорабини сатҳи бонуфузи байналмилалиро Тоҷикистон ба даст овард, ки ин ифтихори тамоми миллати тоҷик буд. Хуб, дар боло қайд кардем, ки имрӯз шароитҳо барои умуман барои варзишгарон бисёр ҳам шароитҳои фароҳам хуб оварда шудааст ва ин аст, ки танҳо дар 5 моҳи соли ҷорӣ варзишгарони мо дар 46 мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда ва ба хазинаи варзишии мамлакат 71 медали ин чорабинии бонуфузро, яъне ки ворид сохтанд, ки аз ин ба хотири бо шарофати ҳанамин варзишгарони меҳан дар берун аз кишвар, дар хориҷ, 21 маротиба, яъне ки суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон садо дода шуд ва 71 маротибаи дигар, яъне ки парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон баланд, яъне ки бардошта шуд, ки ин ҳам бошад боиси ифтихори тамоми миллати тоҷик мебошад. Албатта ки ин дастовардҳо пеш аз ҳама аз чӣ хеле ки дар боло гуфтем, аз соҳибистиқлолии мамлакат ва дастгириҳои роҳбарияти олии мамлакат, ҳамзамон дастгириҳои ҳамешагии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, ки чӣ хеле ки шумо шоҳид будед, имрӯз Тоҷикистон яке аз баргузории бонуфузи чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ гаштааст, ки чӣ хеле ки шумо медонед, санаи 1 то 3 май Грандслам 2026 Душанбе, Грандслам Душанбе 2026 баргузор гардид, ки ин чорабинии бонуфуз соли сеюм аст, ки дар Тоҷикистон мизбони ин гуна як чорабинии бонуфузи сатҳи байналмилалӣ гашта истодааст. Албатта ки баргузории чунин як чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ метавонад барои пеш аз ҳама ҳанамун сайқал додани Варзишгарони касбӣ, ҳамзамон муаррифӣ намудани тамаддуну фарҳанги миллати тоҷик ба ҷаҳониён, зеро ки дар ин чорабинӣ шумораи зиёди меҳмонон, ҳамзамон варзишгарони ҷудокорони ҷаҳон, яъне ки вориди Тоҷикистон гардида буданд. Бале, хуб, Томирис, агар мо таваҷҷӯҳ кунем, он маълумотҳое, ки болотар оварда шуд ва дастоварду комёбиҳои соли 2024-ро қайд карданд, дар қатори анамон дастовардҳо мусобиқаи Ҷоми Осиё, ки дар аввал мебоист дар соли 2023 сурат гирад, ба соли 2024 гузаронида шуд ва яке аз саҳифаҳои дурахшонтарини футболи тоҷик ҳам дар даврони соҳибистиқлолӣ маҳз ҳамон давра иттифоқ афтод, вақте тими миллии кишварамон бо роҳбарии Петр Шегрт тавонистанд, то ба даври чаҳорякниҳоии мусобиқаи Ҷоми Осиё рафта расанд. Okay, and also I want to say some words, Parviz, about the achievements of Tajik football during the independence. Okay. After Tajikistan gained independence in 1991, football in our country went through many difficult stages, but continued to grow steadily. In the early years, Tajikistan faced economic problems and a lack of sports infrastructure. Despite these challenges, football developed year by year and becoming more better. So that's why from 1991 to 2026, Tajik football achieved several important and historic successes on the international stage. Бале, ва ҷои ёдоварист, ки дар оғози асри 21 футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё ҳунарнамоии бисёр олӣ доштанд. Дар мусобиқае, ки он ҷо бошгоҳҳои футболӣ ҳунарнамоии бисёр хуб доштанд, дастаи Регар-ТадАЗ се дафъа комёбиҳо ба даст овард. Сипас тими миллии мо тавонист дар соли 2006 қаҳрамони мусобиқаи Ҷоми Президенти Конфедератсияи футболи Осиё шавад ва ин ҳама комёбиҳо шаҳодат аз он медоданд, ки анъанаҳои неки футболи тоҷик, ки дар охири асри гузашта буд ва Помири Душанбе овозадор буду дар тамоми кишварҳои пасошӯравӣ таваҷҷӯҳи бисёриҳоро ба худ ҷалб карда буд, боз ҳам дар Тоҷикистон идома ёфт. Ва мо тавре мебинем, кори хуби истоди мураббиён дар сартосари кишварамон боис бар он шудааст, то рӯз ба рӯз истеъдодҳои нав ба нав албатта пайдо шаванд ва ин боиси рушду нумӯи варзиши рақами як дар Тоҷикистон шудааст. Okay, Parviz, I want to say some words. I want to add some words. You said correct. In the 2000 years, Regar TadAZ became the first Tajik club to achieve a major international success. The club won the AFC President's Cup three times. These victories became the first big achievements for Tajik football in Asia. Бале, дар солҳои 2005, баъдан 2008, 2009 пай дар ҳам ин комёбиҳо ба даст омаданд ва ҳамон давра воқеан тими миллии кишвар хеле ҳунарнамоии хуб дошт. Сипас дастаи Истиқлоли Душанбе таъсис ёфт, дар асоси он футболбозоне, ки 17сола буданду дар чемпионати ҷаҳон иштирок карданд ва баъдан Истиқлол дар як муддати кӯтоҳ ба як қувваи бузурги футболи тоҷик ва Осиё табдил ёфт, ки ҳатто мо тавре дидем, дар соли 2012 баъдан Истиқлол дар ҳамин мусобиқае, ки қаблан Регар-ТадАЗ комёб шуда буд, пирӯз шуд ва сипас боз ду бори дигар ба финали мусобиқаи Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар солҳои 2015 17 роҳ пайдо кард. Хуб, дӯстони гиромӣ, дар идомаи суҳбат боз ҳам мехостам маълумотҳои дигаре, ки Томирис барои мову шумо пешниҳод мекунад, онро якҷо шунида бошем. Okay, I want say that you said in English for our viewers, of course. As you said, since 2010, Istiklol Dushanbe has become the strongest football club in our country. The team won many national titles and showed strong results in international tournaments. The club's biggest success came in 2015 when Istiklol reached the AFC Cup final for the first time in our history. Also, the team lost at the final. It was a huge achievement for the Tajik football. In 2017, Istiklol reached the final again. Бале, ва дӯстони гиромӣ, бинандагони арҷманд, тавре болотар аз саҳифаҳои таърихи футболи тоҷик ёдовар шудем, дастоварду комёбиҳо хело бузург буданд ва мо ҳатман умедвори он ҳастем, ки чунин дастоварду муваффақиятҳои мо дар саҳнаҳои байналмилалӣ баъдан боз идома меёбанд. Хуб, дар идомаи барнома мову шуморо боз ҳам сужаи навбатӣ интизор аст, дӯстони гиромӣ. Ва ин лаҳзаҳо мо қабл аз оне ки ба маркази маъмурии вилояти Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хоруғ таваҷҷӯҳ кунем. Ёдовар мешавам, ки дар суҳбати мо буданд имрӯз коршиноси варзидаи соҳаи варзиш Суфизода Давлат, сардори Раёсати рушди варзиши касбӣ ва кор бо ташкилотҳои варзишии дастгоҳи марказии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Барои ташрифатон изҳори сипос мегӯем. Воқеан ҳам бо нигоҳи коршиносона, бо овардани факту далелҳо ва оморҳои бисёр ҷолиб, фикр мекунам, шумо боз ҳам тавонистед тақвият бахшед он гуфтаҳое, ки болотар ман ва Томирис доштем. Бори дигар изҳори сипос мегӯем ва, дӯстони гиромӣ, акнун барномаро дар бахши дигар идома медиҳем. Тавре гуфтем, дар давоми барномаи имрӯза мову шуморо сайру сайёҳат, албатта, ба гӯшаҳои дигари Тоҷикистон ҳам интизор аст, чунки дар тамоми манотиқи кишварамон аз рӯзи умумиҷаҳонии футбол истиқбол гирифтанд ва шаҳри Хоруғ, маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, низ истисно набуд. Томирис. Yes, you're right. The festive atmosphere of World Football Day continues across our country. Next, we will show you a special report from the Gorno-Badakhshan Autonomous Region, where celebrations have been ongoing for several days. So now we can watch it. Дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бахшида ба Рӯзи ҷаҳонии футбол ва сазовор истиқбол намудан аз Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон фестивали бошукӯҳи футбол баргузор гардид. Барои ба даст овардани суперҷоми Лигаи футболи Бадахшон дастаи Помири Бадахшон ва дастаи Рӯшони ноҳияи Рӯшон бо ҳам рақобат оғоз намуданд. Бояд гуфт, ки бозии футбол бозии рақами яки ҷаҳон эътироф шудааст ва хушбахтона бо ташаббуси президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ин намуди бозӣ ҷаҳонӣ шуд. Ҳар ду даста барои ба даст овардани суперҷом омодагии комил дида, ҷиҳати ғолиб шудан кӯшиш намуданд. Ҷараёни бозӣ ҷолиб сурат гирифта, дар навбати аввал голи якум аз ҷониби дастаи Рӯшони ноҳияи Рӯшон ба дарвозаи дастаи Помири Бадахшон ворид карда шуд. Дар навбати дуввум бошад, голи дуввуми бозӣ аз ҷониби бозингарони дастаи Помири Бадахшон ба дарвозаи дастаи Рӯшон ворид гардида, ҳисоби бозӣ баробар шуд. Дар марҳилаи аввали бозӣ аз тарафи ҳар ду гурӯҳ ба таври мусовӣ анҷом ёфта, бо голи охирон ба дастаи Рӯшон пирӯзӣ муяссар гардид. Ҳамин тавр, бо ҳисоби 3-2 дастаи Рӯшон ғолиб гардида, суперҷомро сазовор шуданд. Барои бозингарони ҳар ду даста медалҳо тақдим гардиданд. Бояд гуфт, ки қабул намудани қатъномаи Маҷмааи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар бораи Рӯзи ҷаҳонии футбол ба рушди футбол дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъсири мусбат расонид. Ин иқдом шавқу рағбати ҷавононро ба варзиш бештар намуда, барои таҳкими тарзи ҳаёти солим, дӯстӣ ва ҳамбастагии ҷомеа заминаи мусоид фароҳам овард. Футбол имрӯз дар Бадахшон ҳамчун рамзи муттаҳидӣ, нерӯи ҷавонӣ ва василаи тарбияи насли солим аҳамияти бузург дорад. That the main goal of organizing such events is the development of youth football and the promotion of a healthy lifestyle among people. Festivals like this help discover new talents and inspire children to pursue football professionally. Бале, албатта, дар сартосари дунё агар мо ҳисоб кунем, яке аз риштаҳои варзише, ки дар он кӯдакону наврасони зиёд машқу тамрин мекунанд, ин маҳз футбол аст. Миллионҳо нафар дар сартосари дунё аз кӯдакӣ шавқу рағбати зиёд доранд бар ин риштаи варзиш ва мехоҳанд футболбози касбӣ шаванд. Аммо воқеият барои мо шумо нишон медиҳад, ки на ҳама вақт ҳамаи онҳо футболбози касбӣ шуда метавонанд. Аммо муҳим ин аст, ки онҳо солиму бардам ба воя мерасанд ва метавонанд дар зиндагӣ бо ҳамин саломатии хуби худ боз дар соҳаҳои дигар тавонанд ҳамчун як шахси корманду муваффақ ҳунарнамоӣ ё кору фаъолият дошта бошанд. Дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, тавре мо болотар ишора кардем, тантанаҳои ҷашнии имрӯз дар ду шаҳри бузурги кишварамон, шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд, ҷараён доранд. Ин лаҳзаҳо агар имкон пайдо шавад, мову шумо фурсате хоҳем дошт, то бо ҳамкасбамон Бобо Холмуродзода, ки дар макони баргузории чорабинӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе қарор дорад, ҳамсӯҳбат шавем. Аз нигоҳи техникӣ ҳоло агар имкониятҳо ба миён омада бошанд, ҳатман мо бо ҳамкорамон ҳамсӯҳбат хоҳем шуду дар мавриди он тайёриҳои охирин ва рафти омодагие, ки ба фестивали асосӣ, ба фестивали ҷашнӣ дастандаркорон дидан, маълумоти бештар пайдо кунем. Yes, you're right, Parviz. After some minutes, we can speak with our colleagues, Bobo Kholmurodzoda. He right now in the stadium of our capital, and he joins us with the latest updates from this celebration, how the celebration is going on in the stadium. Бале, илова бар ин, ҷои ёдоварист, ки гурӯҳи эҷодию техникии шабакаи телевизионии Варзиш давоми чанд соли охир, давоми чанд рӯзи охир, ҷои ёдоварист, ки дар шаҳри Хуҷанди бостонӣ қарор доранд, зеро дар ин шаҳр, мо тавре медонем, ҳам рақобатҳои Лигаи олии футболи Тоҷикистон ҷараён доштанд ва ҳам дар ин баробар хуб тантанаи асосӣ дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти кишварамон вобаста ба Рӯзи ҷаҳонии футбол бояд сурат гирад. Ҳатман аз шаҳри Хуҷанд ҳам мо интизори пайвастшавӣ бо ҳамкасби дигарамон Гулрӯз Худоназарзода ҳастем. Агар фурсат пайдо шуд, ҳатман Гулрӯз барои мову шумо маълумоти бештар аз макони баргузории ин чорабинӣ аз шаҳри Хуҷанд пешниҳод мекунад. Yes, dear viewers, also, as I said, after some minutes we will speak with our colleague from the stadium of our country, and also we will have an opportunity to speak with another our colleague. He is in Khujand, as you said, and also he will tell us how Khujand's people celebrate this day there, and he will tell us about the atmosphere of this celebration. Stay with us. Бале, хуб, барномаи мустақими ҷашнии мо вобаста ба Рӯзи ҷаҳонии футбол идома дорад ва ҷои ёдоварист, ки дар 2 соли аввал асосан барномаҳои фарҳангию фароғатӣ ва фестивалҳо, ҷои ёдоварист, ки субҳ, яъне рӯзона баргузор мешуданд. Аммо имсол мо тавре мебинем, шомгоҳон дар як фазои бисёр мутантан ин гуна чорабиниҳо аз сӯи дастандаркорон роҳандозӣ мешавад ва ин ҳатман боз як шукӯҳу шаҳомати дигар зам мекунад ба рафти чунин чорабиниҳо, чун ҳам барои кӯдакону наврасон, мухлисоне, ки ташриф меоранд, шароити беҳтар фароҳам оварда мешавад. Yes, I agree with you, Parviz, because that's why right now we have a live broadcast in this time, because most of this celebration is going now in this time, in the evening. So that's why we're now in the program. Бале, бале, Томирис, ва то лаҳзае ки охирин омодагиҳо ҷамъбаст мешаванду мо ба варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе мегузарем, мехостем боз ҳам табрикоти сафирони кишварҳои дигари хориҷиро пешниҳоди шумо кунем. Ва ҷои ёдоварист, ки сафири Ҷумҳурии Исломии Эрон Алиризо Ҳақиқиён ва ҳамчунин сафири Ҷумҳурии Корея ҷаноби Ҷон Сон Сик тамоми дӯстдорону алоқамандони футбол, варзиши рақами яки сайёра, ва ҳамчунин сокинони Тоҷикистону ҷаҳонро бо Рӯзи умумиҷаҳонии футбол табрик гуфтанд. Okay, dear viewers, now we can watch another congratulations messages from our guests from another country. Let's watch it. فوتبال رو به همه دوستان ورزش، به همه هواداران فوتبال، به مربیان، به مسئولان و به ویژه به فارس‌زبانان سراسر دنیا تبریک عرض می‌کنم. این مناسبت مهم به ابتکار جناب آقای رستم امامعلی، رئیس محترم شهر دوشنبه، در سازمان ملل به ثبت رسید و یک پایه ماندگاری رو برای این روز بزرگ به جا گذاشت، یک روز بین المللی تبدیل شد. ورزش فوتبال امروز فراتر از یک ورزش هست و اون تبدیل شده به زبان مشترکی برای همبستگی، صلح و دوستی بین ملل مختلف در سراسر جهان. و به هر حال این روز رو من تبریک عرض میکنم به همه دوستداران این ورزش، به ویژه مردم شریف تاجیکستان. انشالله که همیشه زندگیشون مثل فوتبال، مثل بازی فوتبال جذاب باشه، هیجانات مثبتی در اون جاری باشه و زندگیشون پر از گل‌های قشنگ باشه. روزتون مبارک، روز جهانی و فوتبال رو به همتون تبریک عرض میکنم. Happy World Football Day. When you were young, football meant freedom. Рӯзи ҷаҳонии футбол муборак. Вақте мо ҷавон будем ва дар дохилу канори майдонҳо қарор доштем, футбол бароямон маънои озодӣ, умед ва орзуро дошт. Вақте бузургтар шудем, футбол ба мо шӯру шавқ, сахткӯшӣ, кори гурӯҳӣ ва рӯҳияи варзиширо омӯхт. Ҳоло ки бузургсолем, фаҳмидем, ки футбол инсонҳоро новобаста аз нажод, миллат, дин ва сину сол муттаҳид мекунад. То садои ҳуштаки охири бозӣ бояд рақобати хуб, одилона ва содиқона дошта бошем. Пас аз анҷоми бозӣ бошад, новобаста аз пирӯзӣ ё шикаст, бояд ҳамдигарро эҳтиром намоем. Бо камоли эҳтиром ба арсаи футболи Тоҷикистон рушд ва муваффақиятҳо таманно дорам. Okay, dear viewers, we continue our program. As you see now, we have watched together the congratulatory messages of ambassadors of Islamic Republic Iran, Ali Rizo Haqiqian, and also ambassadors of Korean Republic, Mr. John Son Sik. Бале, сафирони фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Исломии Эрон ва ҳамчунин Ҷумҳурии Корея тамоми сокинону меҳмонони кишвари азизамонро бо рӯзи умумиҷаҳонии футбол табрик гуфтанд. Ва дӯстони гиромӣ, дар идомаи барнома мо акнун фурсат пайдо кардем, то бо ҳамкори худ Бобо Холмуродзода дар пахши мустақим суҳбатро давом диҳем. Ин лаҳзаҳо ба варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе, ба макони асосии баргузории ин чорабинӣ таваҷҷӯҳ хоҳем кард. Бобоҷон, салом алайкум. Хуб, мехостем дар аввал аз шумо пурсида бошем, ки фазо чӣ гуна аст ва дар маҷмӯъ муҳите, ки дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии кишварамон қабл аз оғози фестивали бузургтарини имсола ҳукмфармост, мехостем атрофи он барои мо каме маълумот дода бошед. Ишора шуд, ҳамасола акнун рӯзи 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол таҷлил карда мешавад ва инак як ҳафтаи охир дар саросари Ҷумҳурии Тоҷикистон ин рӯзро кӯдакону наврасон ва умуман футболдӯстдорони кишвар таҷлил мекунанд ва бовар дорем, ки албатта бо ҷашн гирифтани рӯзи ҷаҳонии футбол ва ҳамчунин тарғибу ташвиқи футбол ин намуди варзиш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле ва хеле рушд мекунад. Айни ҳол тавре шумо мебинед, дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон кӯдакон ва наврасон аз мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзишӣ, ҳамчунин аз мактаби махсуси варзишии захираи олимпии шаҳри Душанбе ҷамъоварӣ шуданд ва якчанд меҳмонҳои фахрӣ ҳам имрӯз дар арафаи баргузории фестивал дар рӯзи ҷаҳонии футбол ташриф хоҳанд овард ва бовар дорем, ки албатта он ҳаводорон, онҳое ки имрӯз дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон ҷамъ омаданд ва тақрибан шояд 20 000 нафар бошад, аз ҷашни фестивали футбол ва Ҳамчунин Рӯзи ҷаҳонии футбол ҳаловат хоҳанд бурд. Ҳоло дар назди ман, дӯстони азиз, роҳбари департаменти футболи кӯдакон ва наврасони Федератсияи футболи кишвар Абдулло Соқиев қарор доранд. Ба шумо муборак бошад Рӯзи ҷаҳонии футбол ва умуман имрӯзро кӯдакон ва наврасон, умуман онҳое ки бештар ба футбол завқ доранд, чӣ гуна таҷлил карда истоданд? Ташаккури зиёд. Пеш аз ҳама, аз фурсати муносиб истифода бурда, тамоми ҳаводорони футбол, махсусан мухлисони футболро бо ин рӯзи, гӯем, ҷашнии таърихӣ, ки ҳамакнун мо ҳамасола Рӯзи ҷаҳонии футболро санаи 25 май ҷашн мегирем, муборакбод менамоям. Ҳамагон медонанд, ки мо ҳамин сол сар карда аз ҳафтаи футбол, ки баргузор мегардад, дар тамоми манотиқи кишвар силсила чорабиниҳо ва фестивалҳо барои кӯдакону наврасон баргузор гардид ва имрӯз дар ин варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе зиёда аз 700 нафар кӯдакони наврас ширкат доранд ва умед аз он дорем, ки дар оянда ҳамин наврасоне, ки имрӯз дар ин чорабинии мазкур ширкат доранд, аз миёни онҳо бозингароне пайдо мешаванд, ки аз дастаҳои мунтахаби кишвар парчамбардори давлату миллат мегарданд. Бале, мо ҳам итминон дорем, чунки рушди футбол, ояндаи футбол аз кӯдакону наврасон вобастагии хеле калон ҳам дорад. Ва ташаккур мегӯем ба шумо, чунки яке аз масъули асосии баргузории ҳамин фестивал ҳастед. Барор мехоҳем ва бори дигар ба шумо муборак бошад Рӯзи ҷаҳонии футбол. Саломат бошед. Дӯстони азиз, роҳбари департаменти Федератсияи футболи кишвар вобаста ба футболи кӯдакону наврасон Абдулло Соиқиев буданд, ки андаке, албатта, баргузории ҳамин фестивалро барои мо шумо гуфта гузаштанд. Ва албатта, ҳоло дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд, вилояти Хатлон, шаҳру навоҳии кишвар Рӯзи ҷаҳонии футбол, ки имрӯз аст, 25 май, дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. Ва тавре мо шумо медонем, 2 сол қабл президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ ва ҳамчунин президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар муншии Созмони Милали Муттаҳид ба тамоми ҷомеаи футболи ҷаҳонӣ қайд карданд, ки албатта Тоҷикистон яке аз кишварҳои пешниҳодкунанда дар сартосари ҷаҳон маҳсуб мешавад. Дар тамоми соҳаҳо имрӯз мо, албатта, пешрафтҳои назаррасро дида истодаем ва албатта пешниҳод кардани он, ки рӯзи 25 май ҳамасола Рӯзи ҷаҳонии футбол ба ҳисоб меравад, ин як ташаббусҳои воқеан ҳам бевосита ва ташаббусҳои арзандаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ маҳсуб хоҳад ёфт. Парвиз. Бобоҷон, ташаккур мегӯем ба шумо. Ва ҳамин ҷо, агар имкон бошад, ба як саволи дигари мо ҳам посух мегуфтед. Хуб, дар солҳои қаблӣ, тавре мо шоҳид шуда будем, меҳмонони ифтихорӣ, футболбозон аз хориҷи кишвар даъват мешуданд. Дар барномаи имсола даъвати кадом меҳмонон дар назар аст ва чӣ, гӯем, ба истилоҳ, сюрпризҳо ё тӯҳфаҳои ногаҳонӣ барои мухлисону ҳаводорон дастандаркорон омода кардаанд? Албатта, чунин сюрпризҳоро ҳоло ман надидам, рости гап, чунки айни ҳол ишора шуд онҷо ва ман пурсон шудам, ки оё мисли чанд сол пештар, масалан, Ҷон Оби Микел бар ин бозингар дар ин фестивал ҳузур доранд. Чунин ҷавоби аниқро нагирифтам, вале мо айни ҳол мебинем, ки дар варзишгоҳ ҳайати дастаи якачини футболи кишварамон ҳузур доранд. Ҳатто, масалан, Зоир Ҷурабоев, ки дар ҳайати дастаи Суғдонияи Ӯзбекистон бозӣ мекунад, Шервонӣ Маъбадшоев, Эҳсони Панҷшанбе, ки дар чемпионати Малайзия бозӣ мекунанд, дар қатори дигар футболбозони тими миллии кишвар дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон қарор доранд. Ва чанд меҳмонҳои ифтихорӣ ҳам имрӯз, албатта, ҳузур доранд дар ин маросим ва фикр мекунам, баъд аз чанд лаҳза мо шумо хоҳем дид. Хуб, Томирис, тавре мебинем, дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии кишварамон наздики 20 000 нафар ташриф оварданд, ки ин воқеан бисёр хушҳолкунанда аст, ки чунин миқдори зиёди тамошобинон, мухлисону ҳаводорон барои таҷлили ин рӯзи ҷаҳонӣ ҷамъ омаданд. Ба Бобо изҳори сипос мегӯем. Мо ҳатман боз дар идомаи фестивали мазкур фурсат пайдо хоҳем кард, то бо ҳамкасбамон Бобо Холмуродзода ҳамсӯҳбат шавем ва роҷеъ ба ҷузъиётҳои дигар барои мо Бобо Холмуродзода боз ҳам иттилои бештару амиқтарро пешниҳод кунад. Хуб, Томирис, ҳамин мавзӯе, ки ҷалби тамошобинони зиёд аст, ҳаводорони зиёд аст, агар онро давом диҳем, бубинед, аз рӯи хабарҳои охирине, ки нашр шуд, дар чорабинии асосӣ дар шаҳри Душанбе наздики 700 нафар кӯдакону наврасон иштирок мекунанд, ки ман фикр мекунам, дар солҳои қаблӣ чунин шумораи зиёди иштироккунандагон набуданд. Yes, you're right, Parviz. And also, dear viewers, as you see, now we have watched how celebrate this day in our capital. Parviz, I wish I were there, but we are here because the atmosphere in the stadium really incredible. And It's so incredible, really amazing. It's amazing. Хуб, Томирис, агар барои шумо ин соли аввал бошад, ки дар студия рӯзи ҷаҳонии футболро истиқбол гиред, барои ман соли сеюм аст, ки бевосита, бале, дар дохили студия истода, якҷо аз тантанаҳое, ки дар сартосари кишвар сурат мегиранд, дидан мекунем, аммо бевосита худамон ба макони баргузории чорабиниҳо намеравем. Албатта, дар рӯзҳои пеш аз 25 май мо ташриф меовардем, аз чандин тои аз онҳо бевосита аз наздик дидан кардем, вале имрӯз дар худи макони асосии баргузории чорабинӣ нестем. Хуб, ба ҳар ҳол, барои бинандагон бо пешниҳоди навору видеоҳои ҷолиб аз рафти чунин чорабиниҳо, ман фикр мекунам, тамоми он шукӯҳ шаҳомате, ки ҳаст, тамоми он зебогие, ки ҳаст, мо пешниҳод карда метавонем. Yes, I'm also so happy, Parviz, because we have a great opportunity to show the atmosphere of celebrating this day. We can show it and also we can see it with our viewers. It's also proud. Бале, ташаккур мегӯям ба шумо. Хуб, дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, давоми як ҳафтаи охир дар шаҳру навоҳии тобеи марказ низ аз чорабинии рӯзи ҷаҳонии футбол ба таври шоиста истиқбол гирифтанд ва ҷои ёдоварист, ки дар шаҳри Турсунзода, ки имсол ду даста иштирокчии рақобатҳо дар Лигаи олии футболи кишвар ҳастанд, тимҳои Регар Тадаз ва Сардор, як чорабинии махсусро вобаста ба рӯзи ҷаҳонии футбол баргузор карданд. Ҷои ёдоварист, ки дастандаркорон ва ташаббускори асосии баргузории ин чорабинӣ Ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати Алюминии Тоҷик ва ҳамчунин ниҳодҳои дигари дахлдори шаҳри мазкур ба ҳисоб мерафтанд. Ҳоло мо имкон дорем маҳз ба шаҳри Турсунзода, ба варзишгоҳи Талко Арена таваҷҷӯҳ кунем ва рафти чорабинии ҷашниро аз ин шаҳр дидан намоем. Yes, today festivals, friendly matches and sporting events involving children, young people and football veterans are taking place across the country. A large-scale scale football festival was also held in Tursunzoda with the support of sports organizations and football clubs. And now, dear viewers, we invite you a special report from Tursunzoda. Марҳамат, бинандагони гиромӣ, тамошо мекунем. Бо ташаббуси клуби футболи Регар Тадази шаҳри Турсунзода дар якҷоягӣ бо Кумитаи иттифоқи касабаи Ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати Алюминии Тоҷик ва дар ҳамкорӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Турсунзода ва ҳамчунин дастаи футболи Сардор, бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар варзишгоҳи Талкоаренаи шаҳри Турсунзода чорабинии идона баргузор гардид. Дар фестивал роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии ширкати Алюминии Тоҷик, клуби футболи Регар Тадаз, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, шӯъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр, намояндагони клуби футболи Сардор, футболбозони дастаи Регар Тадаз, кӯдакону наврасон, мураббиён, дӯстдорону алоқамандони футбол ва меҳмонону намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ иштирок намуданд. Зимни сухани ифтитоҳӣ роҳбарияти ширкати Талко ҳамаи ҳозиринро бо рӯзи ҷаҳонии футбол табрик гуфта, аз саҳми бевоситаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар рушди варзиши рақами яки сайёра ёдовар шуданд. Ҳамчунин меҳмонони дигар низ тамоми иштирокчиёнро бо ин сана табрик намуданд. Пас аз ин маросими истиқболи бозигарони дастаи Регар Тадаз бо Суперҷоми Тоҷикистон 2026 сурат гирифт. Дастаи Регар Тадаз рӯзи 23 май дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор тими Истиқлолро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намуда, бори аввал дар таърихи худ соҳиби Суперҷоми Тоҷикистон шуд. Ёдовар мешавем, ки нахустин пирӯзии металлургчиён дар ин мусобиқа буд ва даста саҳифаи наверо дар таърихи худ сабт кард. Аз ҷониби дастандаркорон ба ҳайати бозигарон ва мураббиёни дастаи Регар Тадаз сипосномаю ифтихорномаҳо супорида шуд. Ҳамчунин дар идома бо иштироки мухлисону ҳаводорони футболи шаҳри Турсунзода маросими истиқбол аз комёбии тими Регар Тадаз дар мусобиқаи Суперҷоми Тоҷикистон 2026 сурат гирифт. Фестивали мазкур бо бозиҳои намоишӣ, машқҳои кушод, озмунҳои шавқовар ва ҳунарнамоии варзишии кӯдакон ҷолибу диданӣ гузашт. Ҳамзамон ба кӯдакони иштирокчӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ аз қабили тӯбу сару либоси варзишӣ тақдим карда шуд, ки ин боиси шодию хурсандии бештари онҳо гардид. Имрӯз дар шаҳри Турсунзода фестивал баргузор шуд. Мо аз ин фестивал хурсанд ҳастем ва Регар Тадаз Суперҷоми Тоҷикистонро ба даст овард. Аз ин ҳол бо мо хурсанд ҳастем, ки ин чунин кубикҳоро ва суперҷомҳои Тоҷикистонро ба даст биёрад, ва мо умедворем, ки Регар Тадаз дар Осиё худро нишон медиҳад ва тамоми Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Дар қисми дигари чорабинӣ намояндагони шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода хотири иштирокчиёнро бо суруду таронаҳои зебо шод карданд. Ин гуна чорабиниҳои варзишӣ имкон медиҳад футбол дар сатҳи маҳал рушд ёбад ва наврасону кӯдакон боз ҳам бештар ба тарзи ҳаёти солим рӯ оранд. Dear viewers, we continue our program, and now I want to say that recent, as you know, as know the football lovers, football players, that recent in our country, in our capital, was held a Super Cup. And now my colleague Paris will say more information about this. Бале, Томирис, тавре шумо дуруст қайд кардед, яке аз чорабиниҳои асосие, ки дар солҳои охир вобаста ба таҷлили Рӯзи умумиҷаҳонии футбол дар кишварамон истиқбол гирифта мешавад ва баргузор мегардад, ин маҳз баргузории Суперҷоми Тоҷикистон аст. Соли гузашта мо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузории Суперҷомро бо иштироки ду дастаи серҷоизатарини Тоҷикистон, Истиқлол аз шаҳри Душанбе ва Регар Тадази Турсунзода, шоҳид шуда будем. Имсол ҳам ҳамин гуна рақобат бо иштироки маҳз ҳамин ду даста сурат гирифт. Шумо хеле хуб медонед, ки соли гузашта дар силсилаи зарбаҳои пеналти Истиқлол ғалаба кард ва имсол дастаи Регар Тадаз пирӯзӣ ба даст овард, аммо дар вақти асосӣ бо ҳисоби 2-1. Муҳимияти ғалабаи дастаи Регар Тадаз дар он буд, ки онҳо бори аввал дар таърихи худ ғолиби Суперҷом шуданд. Бале, чунки онҳо қаблан чор дафъае ки иштирок карда буданд, ноком шуданд дар финалҳои Суперҷом, аммо ин бор бори аввал ғалаба карданд. Аммо Истиқлол дастае аст, ки бештар аз ҳама дар Суперҷом ғалаба кардааст, мисли мусобиқаҳои дигар. If I not mistake, they won about 13 or Бале, 13 дафъа. 13 times. Yes. Бале, хуб, дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, анамин гуна набардҳои футболӣ, анамин гуна рақобатҳои бисёр пуршӯру шавқ бо иштироки дастаҳои қавитарини футболи кишварамон боз ҳам Лигаи Олиро таи солҳои охир зеб медиҳанд. Мо тавре медонем, дастаҳои Вахши шаҳри Бохтар, Равшани шаҳри Кӯлоб, Хуҷанди Хуҷанд, Истаравшани Истаравшан аз зумраи тимҳои дигари қавӣ ва бисёр дорои фарҳанг ва таърихи ғанӣ ҳастанд, ки дар рушди футболи меҳан саҳми арзандаи худро мегузоранд. Ҳамчунин таи солҳои охир дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш аз шаҳри Душанбе, Ҳосилоти Фархор, ҳамчунин дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор ва як қатор тимҳои дигар, аз ҷумла Эсхатаи Хуҷанд ва ғайра, ҳунарнамоии бисёр олӣ нишон дода истоданд. Мо мутмаин ҳастем, ки анамин рақобатпазирие, ки дар Лигаи Олӣ ба вуҷуд омадааст, боис бар он мешавад, то истеъдодҳои нав кашф шавад, футболбозон ба тими миллӣ бештар ҷалб карда шаванд ва сипас мо, гӯем, дурахши онҳоро дар ҳайати дастаҳои футболии кишварамон дида бошем. Хуб, Томирис, боз ҳам мову шумо имкон пайдо мекунем ин лаҳзаҳо дигарбора ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ таваҷҷӯҳ кунем, макони асосии баргузории чорабинии идона дар соли ҷорӣ. Ва тавре ба мо иттилоъ дода истоданд, ҳоло меҳмонон ташриф оварданду қисми расмии маросими мазкур аллакай оғоз шудааст. Yes, dear viewers, after some minutes we will speak with our colleague Bobo Kholmurodzoda again because he wants to show us again the atmosphere of celebrating this day there, and we can see. Stay with us. Бале, Томирис, ҳатман бо Бобо баъд аз чанд лаҳза ҳам суҳбат хоҳем шуд ва ҳоло аз коргардон хоҳиш мекунем, боз ҳам бештар аз худи макони баргузории чорабинӣ он наворҳое, ки дастрас ҳастанд, барои мову шумо дар пахши мустақим пешниҳод карда бошанд. Мо низ бо таваҷҷӯҳ ба ин майдони бузурги футболии кишварамон метавонем шукӯҳ шаҳомати онро бештар барои мухлисон, барои бинандагон пешниҳод карда бошем. Хуб, ҷои ёдоварист, ки дар шаҳри Душанбе мо дар анамин як ҳафтаи охир баргузории чорабиниҳои гуногунро дидем, чунки мактабҳои гуногуни варзишӣ, академияҳо, хуб, мусобиқаҳои гуногун доир карданд. Ҳамчунин байни сохторҳо, байни кумитаҳо, байни мақомотҳои гуногун рақобатҳои гуногуни футболӣ баргузор шуданд. Ҳамаи ин акнун ҷамъбаст мешавад ва мову шумо меоем ба марҳилаи ниҳоии он, ба як шоми бисёр зебое, ки 25 май мову шуморо дар варзишгоҳи марказӣ интизор аст ва нуқтаи ниҳоии финалӣ маҳз дар ин ҷо сурат хоҳад гирифт. Yes, you're right, Paris, because we also can show to our viewers that how celebrated this World Football Day in every corner of our country. After some minutes we can watch it, and also I have to say, Paris, that by organizing such kinds of competitions, such kind of tournaments, The stadium are full of football lovers by organizing this kind of tournaments. They love for this game, for football is becoming more. Бале, хуб, сатҳи баргузорӣ ва ташкили чунин чорабиниҳо доимо бениҳоят дар дараҷаи баланд аст ва имсол низ ҳамин гуна ташаббусҳо аз сӯи дастандаркорон дида мешавад. Хуб, дӯстони гиромӣ, то он лаҳзае ки дигарбора ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе мову шумо мегузарем, мо дар пеш имкон дорем боз табрикоти навбатии сафирони фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷиро пешниҳоди шумо кунем. Вобаста ба истиқболи рӯзи умумиҷаҳонии футбол, сафири Ҷумҳурии Исломии Покистон дар Тоҷикистон Ирфон Аҳмад ва сафири Ҷумҳурии Туркия дар Тоҷикистон ҷаноби Умуд Аҷар мову шуморо табрик карданд, ки биёед, бо таваҷҷӯҳ ба экран боз ҳам ба он суханҳое, ки онҳо ба забон оварданд, таваҷҷӯҳ кунем ва бештар иттилоъ, албатта, дар ин замина барои мо пешниҳод мешавад. Okay, let's watch it. It gives me great pleasure to convey my Бо камоли эҳтиром ва хушҳолӣ тамоми мардуми Тоҷикистонро ба Рӯзи ҷаҳонии футбол табрик мегӯям. Ин ташаббуси муҳим дар пайи талошҳои Рустами Эмомалӣ, раиси муҳтарами шаҳри Душанбе, имконпазир шуд. Ман ин ташаббусро бисёр писандида медонам, зеро ин рӯзро ҳоло дар сатҳи ҷаҳонӣ таҷлил мекунанд. Ин намуди варзишро дар нуқоти гуногуни ҷаҳон бозӣ мекунанд, аммо ин рӯз он миллатҳои гуногуни ҷаҳонро муттаҳид месозад ва ба ҷашни иттиҳод ва дӯстӣ миёни мардумони гӯшаву канори ҷаҳон табдил шудааст. Бинобар ин роҳбарият ва мардуми Тоҷикистонро ба муносибати ин ташаббуси муҳим табрик мегӯям. Ҳамчунин мехоҳам ба мардуми Тоҷикистон ва ҷомеаи футболӣ бирасонам, ки Покистон иртиботи хос бо футбол дорад, зеро тӯпи футболие, ки ҳар чанд сол дар қаҳрамониҳои ҷаҳон истифода мешавад, дар шаҳри Сиалкоти Покистон истеҳсол мегардад. Ва мо ҳам хушҳолем, ки дар футболи ҷаҳонӣ ва ба ҳам овардани ҷомеаҳои мухталиф бо ҳамин роҳ саҳми худро мегузорем. Today is May 25th, World Football Day. Рӯзи 25 май Рӯзи ҷаҳонии футбол аст. Ҳамчун яке аз мухлисони футбол бо шодӣ ва ифтихор Рӯзи ҷаҳонии футболро дар Тоҷикистон ҷашн мегирам. Чаро? Чун ин ташаббуси муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси миллии Тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбе мебошад. Ин маънои хосе дорад, зеро худи ӯ аз хурдсолӣ футбол бозӣ мекунад. Бинобар ин рӯҳи ин бозиро дарк мекунаду шахсан бо ин намуди варзиш иртибот дорад. Футбол як забони муштарак барои миллиардҳо нафар аз ақаллиятҳо, фарҳангҳо ва динҳои гуногун мебошад. Он марзҳоро аз байн бурда, мардумро новобаста аз миллат, забон ва сиёсатҳо муттаҳид мекунад. Воқеан ҷолиб аст, ки яке аз маҳбубтарин варзишҳои олам рӯзи байналмилалии худро надошт, то ин ки Тоҷикистон ин ташаббусро пешниҳод кард. Кишвари ман, Туркия, бо ифтихор ин ташаббуси муҳими Тоҷикистонро дастгирӣ намуд, ки баёнгари дӯстии қавӣ миёни миллатҳои мо мебошад. Ман ҳамчунин рушди ҳамаҷонибаи футболи Тоҷикистонро пайгирӣ мекунам. Тими миллии Тоҷикистон соли оянда дар Ҷоми Осиё дар Арабистони Саудӣ иштирок менамояд, ки ин дастоварди муҳим аст. Дар сатҳи ҷавонон ҳам мунтахабҳои то 17, то 19 ва то 20 солаҳои тоҷик ҳам амалкарди хуб доранд. Ин ҳама баёнгари ояндаи равшани футболи тоҷик аст. Ҳамчунин Ҷоми ҷаҳонӣ ба зудӣ оғоз мешавад. Хушҳолем, ки кишвари мо ҳам он ҷо иштирок мекунад ва ба ҳамаи мунтахабҳои иштирокчӣ бозии зебо, одилона ва лаҳзаҳои мондагорро таманно мекунам. Футбол ба мо дарси интизом, кори гурӯҳӣ, бозии одилона ва сулҳро меомӯзад. Ва Рӯзи ҷаҳонии футбол на танҳо дар бораи варзиш, балки дар бораи иттиҳод ва арзишҳои муштараки башарӣ аст. Рӯзи ҷаҳонии футбол муборак ва ташаккур ба Тоҷикистон барои ин ташаббуси олиҷаноб. For this wonderful initiative. Саломат бошед. Dear viewers, now we return to our live broadcast special programs for World Football Day. And now we have an opportunity again to connect with our colleague from the stadium, Bobo Kholmurodzoda. Бале, Тавре мо болотар ишора кардем, дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе тантанаҳои асосӣ оғоз гардиданд ва он баъзе барномарезиҳое, ки шояд дар аввал дастандаркорон нахостанд барои мову шумо пешниҳод кунанд, то аз онҳо воқиф шавем, маҳз дар рафти дидани чорабинии фарҳангиву фароғатие, ки омода карданд, барои мову шумо бештар маълум мешавад, ки чӣ омодагиҳои хосае вобаста ба ҷашнгирии ин рӯз аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо ниҳодҳои дигаре, ки ин чорабиниро баргузор мекунанд, рӯи даст гирифта шудааст. Okay, I think now we connect with Bobo, yes or no? Бале, хуб, ҳамкоронамон ишора мекунанд, ки мо баъд аз чанд лаҳза пайваст мешавем. Ҳоло агар омодагиҳо ба нуқтаи ниҳоӣ расида бошад, ҳамкасби мо Бобо Холмуродзода дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе қарор дорад. Хуб, интизорем, агар воқеан ҳам пайваст шуда тавонем, ин лаҳзаҳо боз аз Бобо маълумоти бештаре роҷеъ ба баргузории чорабинӣ дастрас хоҳем кард. Хуб, Бобо, бори дигар ба шумо дуруд мегӯем. Дар чанд лаҳзае, ки мо шумо дар пахши мустақим қарор надоштем, яъне иртиботи мустақим байни мо набуду барномаро мо идома медодем, чӣ навгониҳо буданд дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ ва чӣ навгониҳои хосаеро вобаста ба барномарезии ин чорабинии имрӯза, яъне фестивали умумии ҷумҳуриявии Рӯзи ҷаҳонии футбол, шумо дастрас кардед? Парвиз, бори дигар дуруд, бори дигар дуруд ба бинандаҳои азизи шабакаи варзиш. Тавре аллакай мебинед, ҳамун машқҳо ё тамринҳо зери мусиқии итолиёвӣ шурӯъ мешавад, ки бештар рабт дорад, албатта, ба футбол ва бештар дар фестивалҳо истифода ҳам мешавад. Ва айни ҳол мебинем, ки футболбозони наврас, кӯдакону наврасон зери мураббиён, зери ҳамин мусиқӣ ҳоло машқу тамрин ва як намоиши махсус барои ҳаводорон ва онҳое, ки дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон қарор доранд, намоиш дода истоданд. Хуб, баъд аз ин як барномаи консертӣ пешбинӣ шудааст, ки он ҷо сарояндаҳои ё ҳофизони бисёр ҳам маъруфи кишварамон бо сурудҳои, албатта, дилнишин, бо сурудҳое, ки воқеан ҳам барои ватан аст, барои Тоҷикистони азиз аст, иҷро хоҳанд кард ва хотири мухлисон ва ҳаводорони футболро болида хотир хоҳанд кард. Ва дӯстони азиз, дар назди мо яке аз нафарон, яке аз масъулини асосии, албатта, ҳамин фестивал ва яке аз онҳое, ки шояд барои бисёре аз бинандаҳо ошно ҳам ҳаст, ҳузур пайдо хоҳанд кард. Ва ин нафар, албатта, собиқ сармураббии тими миллии футболи Тоҷикистон ва айни ҳол директори мактаби махсуси захираҳои олимпии шаҳри Душанбе Субҳон Хоҷамов қарор доранд. Воқеан ҳам бо як илоҷ ман Субҳон Хоҷамовро ба тарафи худ ҷалб кардам, зеро айни ҳол мебинем, ки Субҳон Хоҷамов ҳам бо кӯдакону наврасон зери ҳамин мусиқӣ аллакай мебинем, ки дар фестивал иштирок доранд. Муборак бошад Рӯзи ҷаҳонии футбол ба шумо. Ва умуман, имрӯз чӣ фазо аст дар варзишгоҳи марказӣ ва шумо, ки яке аз масъулини асосӣ баргузории ҳамин фестивал ҳастед, ин идро чӣ гуна ҷашн гирифта истодед? Ташаккури зиёд. Ман аз фурсати муносиб мехостам истифода бурда, тамоми мардуми Тоҷикистонро ба ин рӯзи, гӯем ки, варзишӣ, Рӯзи ҷаҳонии футбол табрик гӯям ва дар баробари табрик гуфтанам ба онҳо аввалан саломатӣ мехоҳам ва дар тамоми, дар кадом коре ки набошад, дар кадом ҷода ки набошанд, муваффақият хоҳонам. Ва имрӯз як фазое бинед, ки фазои тантана аст. Барои кӯдакҳо ин як ид аст. Бибинед, ки чанд қадар кӯдакро, яъне як майдон бо ҳам овард. Зиёда аз 800 кӯдак дар ҳамин ҷо ҳузур доранд ва яъне аз нозукиҳои футбол имрӯз онҳо ошно мешаванд. Ва дар оянда ман фикр дорам, ки аз ҳамин нафаро, ки имрӯз дар ҳамин чорабинӣ иштирок карда истоданд, дар оянда мо мехоҳем, ки аз ҳамин чеҳраҳо дар тимҳои наврасон, ҷавонон ва дар тими миллии оянда хоҳем дид. Бале, албатта, чун мебинем, солҳои охир футболи наврасону кӯдакон дар Тоҷикистон хеле рушд карда истодааст. Ва албатта нишонаи ин баромади дастаҳои наврасони мо, ҷавонони мо дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё аст. Ва бубинед, ки имсол дар охири сол дастаи наврасони мо дар Ҷоми ҷаҳон иштирок мекунанд, ки ин бори чаҳорум аст ва ин як дастоварди беназир аст. Ва маълум аст, ки мураббиёну масъулин барои рушди футбол заҳмат кашида истоданд. Ва фикр мекунам, беҳуда президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар муншии Созмони Милали Муттаҳид ин рӯзро барои тамоми оламиён албатта пешниҳод накарданд. Мо, Тоҷикистон, як кишвари ташаббускор ҳам айни ҳол ҳастем. Бале, 100% ман ба гапҳои шумо розӣ ҳастам, барое ки футбол дар Англия пайдо шудааст, яке футболро ҷаҳонӣ Тоҷикистон кард. Яъне ин мард, раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ, яъне иқдом гирифт ва пешниҳод кард ба Созмони Милали Муттаҳид ва аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид ана яъне пазируфта шуд. Ва имрӯз дар тамоми ҷаҳон имрӯз ҳамчун рӯзи футболи ҷаҳонӣ қайд кард, ҷашн гирифта мешавад. Ва ин як ифтихор аст, ифтихори ҳамаи мо аст. Бар он қадар ин имрӯз гӯем, ки як ид аст, иди футбол аст. Воқеан ҳам бовар дорем, ки аз ин баъд солҳои оянда боз ҳам рӯзи ҷаҳонии футбол дар сатҳи баланд баргузор мешавад. Ба шумо барори кор таманно мекунем ва бошад, ки дастпарварони мактаби махсуси захираҳои олимпии шаҳри Душанбе дар арсаи Осиё, дар арсаи ҷаҳон футболи моро шарафмандона муаррифӣ намоянд. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Дӯстони азиз, бармегардем ба гуфтугӯи худ бо студия шабакаи варзиш, ки айни ҳол мустақиман моро аз варзишгоҳи марказӣ пойтахти кишварамон тамошо доранд. Хуб, Бобоҷон, як саволи дигар ҳам инҷо пайдо шудааст ва ҳамкори мо Томирис Пирназарова мехоҳад инҷо аз шумо роҷеъ ба он чорабиние, ки ин лаҳза ҷараён дорад, як суол дошта бошад. Okay, as we know, this World Football Day is celebrating by 3 years, and I want to know how about the difference of celebrating this day. Does it has any differences as last year? How was it celebrating, and this year? Does it has any differences? Бале, хуб, Бобоҷон, савол ин гуна аст, ки мо тавре медонем, давоми 3 соли охир чорабинии рӯзи умумиҷаҳонии футбол дар шаҳри Душанбе сурат мегирад. Ва чӣ тафовут аст, чӣ фарқ аст аз он чорабиниҳое, ки дар солҳои қаблӣ буд, дар қиёс бо чорабиние, ки имсол дар соли 2026 сурат гирифта истодааст? Бале, Парвиз, рости гап, овози шумо ва суоли шуморо ман фаҳмидам, аммо суханҳои Томирисро нафаҳмидам, узрам мепурсам. Ва дар умум фарқияти фестивал, умуман баргузории рӯзи ҷаҳонии футбол назар ба соли 2024, соли 2025 дар он аст, ки мебинем, ки сол ба сол футбол миёни мардум оммавӣ шуда истодааст. Ва инро мо дар ҳузури тамоми табақаҳои гуногуни ҷомеа дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон дида истодем. Бонувон, ҷавонон, мардон ва ҳатто шахсони калонсол имрӯз дар варзишгоҳ қарор доранд, бо парчамҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон барои баргузор кардани рӯзи ҷаҳонии футбол ба ин ҷо ташриф оварданд. Пазиро бошед. Ташаккур мегӯем ба шумо. Бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавам, ки дар пахши мустақим бо мо қарор дошт ҳамкорамон Бобо Холмуродзода аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе. Ва бори дигар мо аз шукӯҳу шаҳомати хосаи ин ҷашн аз макони асосии баргузории он бештар воқиф шудем. Хуб, Томирис, тавре таҷрибаҳо нишон медиҳанд ва худи шумо ҳам давоми солҳои охири фаъолиятатон таваҷҷӯҳ кардед, рӯзи ҷаҳонии футбол сол ба сол зеботару ҷолибтар назар ба солҳои қаблӣ дар кишварамон истиқбол гирифта мешавад. Yes, you're right. I also want to say that as we noticed from the special report, the atmosphere is amazing. Why? Because of the football lovers, football players, because the stadium full of them. Бале. And this make the celebrating this day more better. And as we see, year by year, the amount of football lovers is becoming more and more, and this really incredible. Бале, ва фикр мекунам, бо дар назар дошти оне, ки дар солҳои баъдӣ боз мову шуморо чорабиниҳои бисёр ҷолибу диданӣ интизоранд, дастандаркорон ҳатман кӯшиш мекунанд сол ба сол бо ҷалби чеҳраҳои шинохта аз олами футбол як шукӯҳ, шаҳомат ва зебу зинати дигар бахшида бошанд ба Чорабинии ҷашнии рӯзи умумиҷаҳонии футбол. Дӯстони гиромӣ, тавре шумо медонед, соли гузашта бо ташаббуси Тоҷикистон дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид рӯзи умумиҷаҳонии футбол ҷашн гирифта шуда буд ва дар доираи ҳамкориҳое ки байни Тоҷикистон ва Амрико сурат мегирад, давоми солҳои охир мо ташрифи ситораҳои риштаи футболи Амрикоро ба кишварамон шоҳид мешавем. Аз ҷумла имсол ду нафар аз чеҳраҳои тобноки футболи Амрико, ки дар соли 2026 макони баргузории чемпионати ҷаҳон ҳам ҳаст, Амрико дар қатори Мексикаву Канада ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Сухан дар бораи он меравад, ки Лори Фейр, барандаи нишони медали нуқраи Олимпиадаи Сидней дар соли 2000 дар ҳайати дастаи мунтахаби Амрико ва ҳамчунин қаҳрамони ҷаҳон дар соли 1999 дар ҳайати тими миллии бонувони Амрико, ва ҳамчунин Энтони Санне, ки 9 сол дар тими миллии Амрико бозӣ кардааст, барандаи ҷоми тиллои Конкакаф дар соли 2015 шуда буд, ба Тоҷикистон дар арафаи ҷашнгирии рӯзи умумиҷаҳонии футбол ташриф оварданд. Yes, you know, Parviz, I want to say that I wish next year we will be on the stadium and see with our eyes the celebration of this World Football Day. Not here, but in the stadium, I hope. Бале, хуб, дар мавриди ташрифи он ситораҳои тобноке, ки болотар гуфтем, аз Амрико, бубинед, чӣ гуна чеҳраҳо ба Тоҷикистони мо ташриф оварданд ва онҳо аз як тараф бо инфрасохтор, бо шарту шароити футболӣ дар кишвари мо агар шинос шуда бошанд, аз сӯи дигар онҳо ба гӯем дастпарварони академияи гуногуни футболӣ, аз ҷумла Академияи Истиқлол, мастер-классҳо ё дарсҳои касбӣ омӯхтанд, то ҳунару маҳорати кӯдакону наврасони мо боз ҳам сайқал ёбад. Yes, one of the highlights of today's celebration was the visit of renowned American football representatives to Tajikistan. As part of an international sports diplomacy program, the guests conducted master classes and meetings with young football players and football lovers. Бале, хуб, ҳоло сужае, ки ҳамкори мо омода кардааст роҷеъ ба ташрифи онҳо ва шиносоияшон аз рафти мусобиқаҳои гуногун ва ҳамчунин шарту шароиту инфрасохтори варзишии кишварамон омода гардидааст ва биёед якҷо бо таваҷҷӯҳ ба экран аз ин рафти, гӯем, ташрифи меҳмонон ва боздиди онҳо аз маконҳои гуногуни Тоҷикистони азизамон бештар огоҳӣ пайдо мекунем. Now, dear viewers, we can watch a special report how it was. Бале. Ситораҳои футболи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, қаҳрамони ҷаҳон дар соли 1999 Лори Фейр ва ғолиби ҷоми тиллоии Конкакаф дар соли 2025 Тони Сане ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Сафирони варзишии Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар доираи барномаи Sports Envoys ба Тоҷикистон омаданд. Ин барномаи варзиширо ҳамчун воситаи дипломатия, муколамаи байналмилалӣ ва рушди ҷавонон истифода мебаранд. Футболбозони машҳури амрикоӣ дар фестивалҳои футболӣ иштирок намуда, барои писарону духтарон машғулиятҳои омӯзиширо баргузор карданд. Гуфтан мумкин аст, ки дар ин ҷо қобилияти инфиродӣ ва сатҳи баланди шавқу рағбат ба футбол баръало эҳсос мешавад. Мо чанд бозигари ҷолибро низ мушоҳида кардем, ки нисбат ба футбол муҳаббати хоса доранд ва аз истеъдоди табиӣ бархурдоранд. Инҳо бозигарони навкор нестанд. Метавон гуфт, ки футболро дӯст медоранд ва ба бозӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ доранд. Ба онҳо танҳо имконияти бештар лозим аст, то бо нафароне тамрин кунанд, ки шавқу ҳавасашонро зиёд намоянд. Дар ин ҷо сухан танҳо дар бораи омӯзиши ҷанбаҳои техникӣ намеравад. Албатта, асосҳои бозиро бояд омӯхт, аммо муҳим он аст, ки онҳо дар ҳолати хуби рӯҳӣ қарор дошта бошанд ва бо ҳамин муносибати самимӣ ба футбол идома диҳанд. Чорабинӣ аз ҷониби сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон ва ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи Тоҷикистон ташкил шуда, ба 250-солагии истиқлоли Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 34-солагии муносибатҳои шарикӣ миёни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Тоҷикистон Ҳамчунин Рӯзи ҷаҳонии футбол бахшида шудааст. Инчунин меҳмонон аз Амрико бо ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Искандар Ҷалилов ва котиби генералӣ Фурқат Ахмеҷонов мулоқот анҷом доданд. Мо хостем ташаккури зиёд гӯем ба сафорати Амрико. Шумо медонед, ки имрӯзо ҳафтаи футбол аст. Дамо дар Тоҷикистон мо қайд кардаги аз 19 то 25, ва сафорати Амрико якум дасте, ки ҳамин чорабиниро дастгирӣ кард. Ҳамин рӯз мо дидестем духтаракҳои зебо ва бачаҳои ҷавонои худмо аз Тоҷикистон бозӣ карданд. Футбол як чизе аст, ки ҳама ба якҷоягида ва ҳамчун фарқаш не, аз кадом давлат, аз куҷо ту ҳастӣ, якҷоя сарҷамъ мекунад. Мо ҳамин чиза хостем расонем ба ҳама. Дар ҷараёни ин сафар масъалаҳои рушди футболи кӯдакону наврасон ва футболи занона баррасӣ шуда, ҷонибҳо табодули таҷриба карданд ва инчунин барои таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳои варзишӣ миёни Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико изҳори ҳавасмандӣ намуданд. Okay, festive events are taking place across our republic today. Football festivals, yards, tournaments, and the opening of new sports grounds have united thousands of residents throughout the country. Бале. Хуб, дар идомаи барномаи мустақими худ, дӯстони гиромӣ, боз ҳам мо имкон дорем ин лаҳзаҳо ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе назар андозем. Сухан дар бораи он меравад, Томирис, ки аллакай тантанаҳои асосӣ, яъне бахши фарҳангии чорабинии имрӯза оғоз гардидааст ва ҳоло мо дар пахши зинда имкон дорем чанд лаҳзаи ҷолибтаринро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе якҷо бубинем. شمع چراغ او منم، بقره به کوه میزنم، آتش آب او منم، نقل و کباب او منم، جام شراب او منم، سیخ و کباب او منم، بقره به کوه میزنم، حق به حقا میزنم، حق به حقا میزنم، حق به حقا میزنم. لیل من و نهار من، ماه شبان تار من، آمده در کنار من، بقره به کوه میزنم، حق به حقا میزنم، حق به حقا میزنم، حق به حقا میزنم. شمس دین، حق به حقا میزنم، گوش کن و بدیده بین، حق به حقا میزنم، گفته مولوی یقین، حق به حقا میزنم، آتش آب او منم، نقل و کباب او منم، جام شراب او منم، سیخ و کباب او منم، بقره به کوه میزنم، حق به حقا میزنم، حق به حقا میزنم، حق به حقا میزنم، حق به حقا میزنم. چشم سیاه ربرده دل مرا، با یک نگاه ربرده قلبی مرا، با یک نگاه ربرده قلبی مرا. هر شب و روز ناله دارد دل من، ناله دارد دل من، ناله دارد. هر شب و روز ناله دارد دل من، ناله دارد دل من، ناله دارد. ز عشقت گشته‌ام لیلی بدیدار، محبت رازی تو خواهم به تکرار، محبت رازی تو خواهم به تکرار. آخرش میکشد عشق ناپاکی تو، بیا آخر بیا مرا مکن خوار. آخرش میکشد عشق عشق ناپاکی تو بیا آخر بیا مرا مکن خوار ای شب و روز ناله دارد دل من ناله دارد دل من ناله دارد شب و روز ناله دارد دل من ناله دارد دل من ناله دارد. سرایم قصه عشقت به اقرار بیا آغوش بگیر آغوش به یک بار بیا آغوش بگیر آغوش به یک بار عشق را نفروشد یار دل پاکی تو بیا آخر بیا دل را به دست آر عشق را نفروشد یار دل پاکی تو بیا آخر بیا دل را به دست آر ای شب و روز ناله دارد دل من ناله دارد دل من ناله دارد شب و روز ناله دارد دل من ناله دارد دل من ناله دارد. Okay, we continue our programs. Хуб, тавре мо шумо дидем, воқеан ҳам бо даъвати сарояндаҳои беҳтарин ситораҳои эстрадаи санъати тоҷик дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе тантанаҳо бо як шукӯҳу ҷалоли хосае ҷараён доранд. Дӯстони гиромӣ, мо ҳатман боз баъд аз чанд лаҳзаи дигар бармегардем ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе ва идомаи ин чорабинии фарҳангиро пешниҳоди шумо хоҳем кард. And also we have to say about the other tournaments which was held in foreign country. For example, a special football tournament dedicated to this day was held at the United Nations headquarters in New York. Participants and supporters created a festive atmosphere of friendship and unity, while the tournament itself was held in the spirit of fair play and friendly competition. So at the conclusion of the event, the Asia Pacific team claimed victory and for the second consecutive year lifted the United Nations World Football Day trophy. Бале, хуб, тавре болотар Томирис барои мо шумо иттилоъ дод, дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид бо иштироки кишварҳои гуногун бо ҳайати корпусҳои дипломатӣ чорабинии махсус вобаста ба футбол, яъне як мусобиқаи вижае роҳандозӣ карда шуд ва дар рафти баргузории ин чорабинӣ, тавре болотар Томирис ҳам ишора кард, дастаҳо иштироки бисёр фаъол доштанд ва дар ин замина бояд қайд намоем, ки чунин ташаббусҳо аз сӯи Тоҷикистон барои баргузории чорабиниҳои бузурги футболӣ бори аввал нестанд. Соли гузашта мо дида будем, ки дар шаҳри Ню-Йорки Амрико чӣ гуна мусобиқаҳои гуногуни футболӣ бо ташаббуси Тоҷикистон роҳандозӣ шуда буданд ва мо умедвор мешавем, ки боз ҳам ҳамин гуна ҷуғрофиё ё географияи баргузории онҳо васеътар мешавад ва сол ба сол бо иштироки тимҳои гуногун ва давлатҳои хориҷӣ ин гуна чорабиниҳо баргузор мегардад. Хуб, дар Тоҷикистон ҳам, тавре гуфтем, давоми як ҳафтаи охир чорабиниҳои гуногун баргузор шуданд ва яке аз маконҳои дигари асосии баргузории чорабинӣ ва фестивали махсус роҷеъ ба таҷлили рӯзи умумиҷаҳонии футбол дар шаҳри бостонии Кӯлоб сурат гирифт. Now, dear viewers, we have an opportunity to watch how was celebrated World Football Day in Kulob. Боиси ифтихор аст, ки бо ибтикори президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатъномаро бобати 25 май эълон кардани Рӯзи ҷаҳонии футбол қабул намуд. Барои Тоҷикистон, кишвари дорои анъанаҳои ғании футбол ва ҳадафҳои бузург дар арсаи байналмилалӣ, ин рӯйдод аҳамияти хоса дорад. Эълон шудани Рӯзи ҷаҳонии футбол барои оммавӣ ва рушди футбол дар кишвари мо имкониятҳои имкониятҳои навро фароҳам меоварад. Дар ин росто баҳри истиқбол аз Рӯзи ҷаҳонии футбол дар варзишгоҳи Кӯлоб Арена фестивали футбол бо барномаҳои гуногуни фарҳангиву варзишӣ бо доираи васеи кӯдакону наврасон ва ҷавонони шаҳри Кӯлоб роҳандозӣ шуда, ҳамзамон шумораи зиёди меҳмонон ва ҳаводорони футболро ба ҳам овард. Дар чорабинии мазкур раиси шаҳри Кӯлоб, масъулини вилояти Хатлон ва ҳамзамон роҳбарони ташкилоту идораҳои шаҳр ва минтақаи Кӯлоб ширкат варзиданд. Таъкид карда шуд, ки пас аз вохӯриҳои раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо аҳли ҷомеаи футболи кишвар, ки солҳои 2023 ва 2025 баргузор гардиданд, раванди рушди инфрасохтори футбол дар тамоми мамлакат, алалхусус дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб низ такони ҷиддӣ гирифт. Дар идомаи ҳамоиш дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳр ва минтақаи Кӯлоб бо роҳбарии мураббиён дар назди ҳамагон ҳунару истеъдоди худро намоиш дода, зиёда аз 200 нафар наврасон аз ҷониби масъулини чорабинӣ бо лавозимот ва сару либоси варзишӣ таъмин гардида, баҳри ҳозирин барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони шаҳри Кӯлоб, клуби футболи Равшан пешкаш гардид, ки ин ҳамоиш дербоз дар хотири иштирокдорон нақш мебандад. Ёдрас мешавем, ки Федератсияи футболи Тоҷикистон имсол дар доираи барномаи ҳафтаи футбол аз 19 то 25 майи соли равон вобаста ба таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол дар мамлакат бо ташкили як қатор чорабиниҳо, аз ҷумла ҷашнвораҳои футбол, мусобиқаҳои кӯдакону наврасон дар манотиқи гуногуни кишвар, инчунин мастер-классҳо бо ширкати бозигарони дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва ғайраҳоро ба нақша гирифтааст. Ҳамаи ин чорабиниҳо баҳри мустаҳкам намудани мавқеи футбол дар ҳаёти ҷомеаи кишвар нигаронида шудаанд. Хуб, дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, мову шумо аз идомаи чорабиниҳои гуногун чун дар шаҳру навоҳии кишвар иттилои бештар пайдо мекунем. Ҷои ёдоварист, ки дар шаҳри бостонии Кӯлоб ҳам бо ташаббуси дастаи Равшан ва ҳамчунин ниҳодҳои дигари зидахл як чорабинии бисёр зебову диданӣ баргузор шуд. Дар идомаи барнома акнун роҷеъ ба мусобиқаи байналмилалие, ки бо ташаббуси клуби футболи Истиқлол давоми чанд рӯзи охир дар Тоҷикистон баргузор гардид, суҳбат хоҳем кард ва мехостам иттилои бештарро, Томирис, сараввал шумо барои бинандагон пешниҳод кунед. Okay, as I know, due to the information, in this tournament were played about eight teams, yes? Бале. Yes. Ҳашт даста аз чор давлат. Yes, eight teams. I think the eight teams is called like Muras United. Аз Қирғизистон. Yes, Muras United, and also you can Хуб, say дастаи Бунёдкор аз Узбекистон, ҳамчунин ду дастаи футболӣ, яъне академияи футболӣ аз кишвари Қазоқистон дар ин мусобиқа иштирок карданд, аз ҷумла дастаҳои академияи футболи Кайрат ва Остона. Ҳамчунин чор даста аз дастаи аз кишвари мо, аз Тоҷикистон ҳам ҳузур доштанд. Инҳо академияи футболи Истиқлол, академияи футболи Ювентуси Душанбе, ҳамчунин дастаи Динамо ва дастаи Бохтар Сити. Тавре мо шоҳид шудем, Томирис, шурӯъ аз 20 май чорабинии мазкур шурӯъ шуд ва то имрӯз, 25 май, баргузор гардид. Рақобатҳои финалӣ сурат гирифтанд, ки ҳоло барои иттилои бештар пайдо кардан аз онҳо таваҷҷӯҳ мекунем ба гузориши ҳамкасбамон Ғолибшоҳ Мирзозода. Okay, dear viewers, now we can see the special report who won this tournament. Бале. I hope it's our country. Бахшида ба Рӯзи ҷаҳонии футбол бори аввал мусобиқаи байналмилалии Ҷоми Истиқлол баргузор гардид. Ин иқдом, ки аз ҷониби бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе рӯи даст гирифта шуд, ҳашт даста: Бунёдкор, Қайрат, Мурас Юнайтед, Истиқлол, Бохтар Сити, Ювентус, Динамо ва Остона аз чор кишвар: Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон ва Қирғизистон иштирок намуда, ҳунару малакаи худро дар майдони Истиқлол Аренаи шаҳри Ҳисор ба намоиш гузоштанд. 20 май маросими ифтитоҳи чорабинӣ доир гардид. Дар он роҳбарияти клуби футболи Истиқлол, Федератсияи футболи Тоҷикистон, дастаҳои иштирокчӣ ва мухлисон иштирок намуданд. Зимни суханронӣ таъкид гардид, ки аз 25 майи соли 2024 ин ҷониб Рӯзи ҷаҳонии футбол дар сартосари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. Боиси ифтихор аст, ки ин ташаббуси Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид низ бо қабули қатъномаи махсус пазируфта шудааст. Ин иқдом бозгӯи таваҷҷӯҳи хосаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, ҳамзамон президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба рушди футбол ва муаррифии он дар арсаи байналмилалӣ мебошад. Роҳбарияти бошгоҳи Истиқлол дар доираи ҳафтаи таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол тасмим гирифт, ки чунин мусобиқаи дӯстона ва солимгардониро роҳандозӣ намояд, то кӯдакону наврасон имкони бештар барои рақобат, таҷрибаандӯзӣ ва рушди маҳорати худро пайдо кунанд. Давоми 5 рӯз нерӯсанҷиҳо дар ду гурӯҳ идома ёфт ва наврасони то 12сола дар ҳар бозӣ ду қисми 25 дақиқаинаро баҳри роҳ ёфтан ба даври ниҳоӣ пушти сар намуданд. Баъди анҷоми даври муқаддамотӣ, ки пур аз лаҳзаҳои ҷолибу диданӣ буд, вохӯриҳои финалӣ дар рӯзи охир баргузор гардид. Барои нишонҳои биринҷии мусобиқа дастаҳои Истиқлол ва Динамо, ки дар гурӯҳҳои худ мақомҳои дуюмро соҳиб шуда буданд, ба ҳам омаданд. Дар ин рақобат аз дақиқаҳои аввал бозигарони Динамо бештар имконияти задани голро фароҳам меоварданд. Соҳибони майдон низ баҳри кушодани ҳисоб дар чандин ҳолат имконият пайдо сохтанд, аммо ба задани гол муваффақ нашуданд. Билохира дар поёни қисми якум шоҳиди голи аввалини ин дидор шудем. Аз ин имконияти ба амал омада Абу Лоиқӣ тӯбро тавонист аз нимаи майдон вориди дарвозаи Истиқлол намояду бо бартарӣ ба танаффус бароянд. Қисми дуюми вохӯрӣ низ монанди нимаи аввал ҷараён гирифт. Гарчанде наврасони дастаи Истиқлол баҳри баробар кардани ҳисоби нерӯсанҷӣ ба хатти ҳамла диққати бештар доданд, аммо дар лаҳзаҳои охир дифоъгарони Динамо садди роҳи ҳамлагарони Истиқлол мешуданд. Билохира пас аз диққати бештари соҳибони майдон ба хатти ҳамла, аз як зидди ҳамла имконияти хубе барои Қосимҷон Раҳматуллозода фароҳам гардид, ки бозигари мазкур ҳисобро 2-0 ба суди дастаи худ намуд. Дар идомаи бозӣ барои ҳарду даста имкониятҳо пайдо шуданд, аммо дигар мо шоҳиди гол нашудем. Хуб, дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, мо ин лаҳзаҳо боз ҳам бармегардем ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе. Дар идомаи тантанаҳои асосӣ мову шуморо ҳунарнамоии яке аз беҳтарин сарояндаҳо интизор аст бо суруди бисёр ҷолибу диданӣ ва таваҷҷӯҳ мекунем ба экран. Ҳадаф, ҳадаф, гол, гол, имрӯз иди футбол. Ҳадаф, ҳадаф, гол, гол, имрӯз иди футбол. Мардуми тоҷик шудааст аз ҳама хушҳол, миллати тоҷик шудааст хушбахту иқбол. Эй! Пироҳани тими миллиро ҳар ки ба тан кард, ҳар коре ӯ кард, на бар худ, аз баҳри ватан кард. Бо нанги ватан барою ту фатҳи зафар кун, як бори дигар лимои хешро ҷилвагар кун. Майдон аз далер аст, тоҷик бача шер аст, дар тан либоси миллию дар синааш меҳр аст. Майдон аз далер аст, тоҷик бача шер аст, дар тан либоси миллию дар синааш меҳр аст. Ҳадаф, ҳадаф, гол, гол, имрӯз иди футбол. Ҳадаф, ҳадаф, гол, гол, имрӯз иди футбол. Мардуми тоҷик шудааст аз ҳама хушҳол, миллати тоҷик шудааст хушбахту иқбол. Эй! Ҳадаф, ҳадаф, гол, гол, имрӯз иди футбол. Ҳадаф, ҳадаф, гол, гол, имрӯз иди футбол. Мардуми тоҷик шудааст аз ҳама хушҳол, миллати тоҷик шудааст хушбахту иқбол. Эй! Мардуми тоҷик шудааст аз ҳама хушҳол, миллати тоҷик шудааст хушбахту иқбол. Фахр дорам аз замин то осмонам, тоҷикам. Қисмати ман ин ватан, бо ҷисму ҷонам тоҷикам. Фахр дорам аз замин то осмонам, тоҷикам. Қисмати ман ин ватан, бо ҷисму ҷонам тоҷикам. Зиндагию ормонам қавлу аҳди тоҷикӣ. Зиндагию ормонам қавлу аҳди тоҷикӣ. Ҷон ба ҷон бо тору пуду хонумонам тоҷикам. Ҷон ба ҷон бо тору пуду хонумонам тоҷикам. Орзуи ҳастиям осоиши кишвар бувад. Бо дару девору бому ошиёнам тоҷикам. Лафзи ман бо шеваи шевои аҷдодӣ ман аст. Шукри марзу сарзамин, мулку маконам тоҷикам. Ин ватан аз баҳри ман шану шараф бахшидааст. Бо ҳама номусу нангу ормонам тоҷикам. Ин ватан аз баҳри ман шану шараф бахшидааст. Бо ҳама номусу нангу ормонам тоҷикам. Фахр дорам аз замин то осмонам, тоҷикам. Қисмати ман ин ватан, бо ҷисму ҷонам тоҷикам. Фахр дорам аз замин то осмонам, тоҷикам. Қисмати ман ин ватан, бо ҷисму ҷонам тоҷикам. Тоҷикам. Ҳар замон арзу сипос, ҳар замон арзу сипос орам ба халқи кишварам. Як бувад қавлу қасам, як бувад қавлу қасам, то устухонам тоҷикам. Ҳар замон арзу сипос, ҳар замон арзу сипос орам ба халқи кишварам. Як бувад қавлу қасам, як бувад қавлу қасам, то устухонам тоҷикам. Баҳри ободии кишвар такя месозам ба халқ. Шукри файзу дашту кӯҳу обу нонам тоҷикам. Баҳри ободии кишвар такя месозам ба халқ. Шукри файзу дашту кӯҳу обу нонам тоҷикам. Эй ниҳони арз бин мо ошкоро фикри хеш. Сири ман, асрори ман, рози ниҳонам тоҷикам. Эй ниҳони арз бин мо ошкоро фикри хеш. Сири ман, асрори ман, рози ниҳонам тоҷикам. Фахр дорам аз замин то осмонам, тоҷикам. Қисмати ман ин ватан, бо ҷисму ҷонам тоҷикам. Фахр дорам аз замин то осмонам, тоҷикам. Қисмати ман ин ватан, бо ҷисму ҷонам тоҷикам. Зиндагию ормонам қавлу аҳди тоҷикӣ. Зиндагию ормонам қавлу аҳди тоҷикӣ. Ҷон ба ҷон бо тору пуду хонумонам тоҷикам. Ҷон ба ҷон бо тору пуду хонумонам тоҷикам. Фахр дорам аз замин то осмонам, тоҷикам. Қисмати ман ин ватан, бо ҷисму ҷонам тоҷикам. Фахр дорам аз замин то осмонам, тоҷикам. Қисмати ман ин ватан, бо ҷисму ҷонам тоҷикам. Тоҷикам. Dear football lovers, now, as you see, we showed the last moments of celebration World Football Day at the stadium of our city, because we will say goodbye to you after some minutes. Бале, Томирис, воқеан ҳам дар фарҷоми барномаи фарҳангие, ки дастандаркорон омода карда буданд, ду суруди бисёр марғуб, ду суруде, ки дилнишин шудааст дар давоми солҳои охир, яке роҷеъ ба футболи меҳан ва дигаре, албатта, дар мавриди он ифтихоре, ки ҳар яки мову шумо, тоҷикону тоҷикистониён, дорем. Дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, як ҳафтаи бисёр пур аз ҳаводиси гуногун, пур аз чорабиниҳо ва мусобиқоти гуногуни варзишӣ, махсусан футболӣ, ба ниҳояти худ расиданд ва он ҳам бо чорабинии бисёр пуршукӯҳу диданӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе. Дар рӯзҳои охир воқеан ҳам хабару иттилоъҳои зиёд дар мавриди рушди футбол, дар мавриди сохтмони майдончаву инфрасохтори дигар хело зиёд эълон шуд ва ҷои ёдоварист, ки тавре болотар барои ман ҳамкорам Томирис иттилоъ дод, бо ташаббуси хазинаи байналмилалии ЮНИСЕФ ва дар ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифта шудааст, боз ду майдони дигари футболӣ дар кишвари азизамон бунёд карда шавад. Yes, we have to say that this moment is dedicated to the World Football Day. And now I think, Parviz, we come to the end of our program and it's time to say goodbye to our dear viewers. Бале, воқеан ҳам бояд гуфта гузарем, ки, бинандагони гиромӣ, дар давоми як соли баъдӣ боз ҳам ифтитоҳи чандин майдону, гӯем, толорҳои бузурги варзишӣ ва махсусан ифтитоҳи варзишгоҳи бузургтарини Тоҷикистон, варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон, ки ғунҷоиши 30 000 мухлисро хоҳад дошт, дар моҳи сентябр, дар арафаи истиқбол аз 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Тоҷикистон дар назар аст. Ва фикр мекунам, то Рӯзи ҷаҳонии футболи оянда моро ҳатман боз рӯйдоду навидҳои дигари футболӣ интизоранд, ки ҳатман давоми як сол инъикоси пурраи онҳо тавассути шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол манзури шумо мегардад, бинандагони арҷманд. Dear viewers, our special live broadcast dedicated to the World Football Day is now coming to the end. Thank you for your attention and for spending this festive and this festive atmosphere of this festive with us. Goodbye and see you again on air. Бале, хуб, бо ҳамин, дӯстони гиромӣ, барномаи мустақими Рӯзи ҷаҳонии футболро аз студияи марказии телевизиони варзиш ҷамъбаст мекунем. Изҳори сипос мегӯем, ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. То дидор дар барномаҳои шабакаҳои таҳлилӣ, барномаҳои таҳлилии шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол. Изҳори сипос мегӯям, ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. Якҷо дар студия имрӯз ман, Парвизи Маҳмадамин, ҳамроҳи ҳамкорам Томирис Пирназарова дар хидмати шумо будем. То барномаҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. Хайр, бинандагони гиромӣ. Again. Пешниҳод дорам, ки нақши футбол дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф карда, дар Созмони Милали Муттаҳид Рӯзи ҷаҳонии футбол аз тариқи қабули қатъномаи махсуси Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид расман эълон гардад. Генеральная Ассамблея приступает к принятию решения по проекту резолюции А/78/Л-56 «Всемирный день футбола». Могу ли я считать, что Ассамблея желает принять проект резолюции А/78/Л-56? Решение принимается. Мо аз қабул гардидани пешниҳодамон аз ҷониби Созмони